тоҷикон оинаи таърихи миллат. با тоҷикистон استقبال 35 سالگی استقلالیت دولتی کارزاری همه روزه با زبان‌های گوناگون دنیا برنامه‌های тоҷикистон бо tashabbусҳои байналмилалӣ дар сайёрат давлати دوشنبه пешоҳанги خونه tashabbускор امید احتیاط توجیه‌کنی و دنیا. فتح فروغ صبح دانایی کتاب مقامات است. امنیت باید بیش از هر وقت در دیگر چند فصل هوشیار سال باشند. سیر و مسائل سیاحت برای اقتصادی، صنعتی و جهانگردانی کشاورزی و علم اجتماعی فروغ معرفت محبوب راهنمای ما جامعه تاجیکستان آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборон мустақиман аз телевизиони тоҷикистон манзуратон мегардонем. ҷаҳонӣ шудани наврӯз дастоварди бузурги фарҳангӣ дар саҳифаи нави таърихи миллати тоҷик аст ки бо ташаббуси бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба даст омадааст. сол то сол ин ҷашни аҷдодӣ қабои тоза ба бар карда бо риояи тамоми рукунҳояш таҷлил мегардад. гузориши ҳамкоронамон идомабахши ин мавзӯъст. ҷашни наврӯз аз шумори идҳои сирфи миллии тоҷикӣ аст ки таърихи кӯҳан дошта дорои махсусиятҳои хоси худ аст. марҳилаи рушд ва эҳёи ин ҷашни аҷдодӣ давоми солҳои соҳибихтиёрии кишвар ба шумор рафта чун рамзи иттиҳодию сарҷамъии миллат, зиндашавии табиат, оғози корҳои кишоварзӣ, боғдорӣ ва айёми баробаршавии шабу рӯз ҳамасола бо шаҳомати хоса таҷлил карда мешавад. ин ҷашн ба ҷаҳонбинӣ ва ҳуввияти миллии мардуми ориёӣ алоқаи зич дорад. эҳёи наврӯз ҷузъи қадимаи тамаддун ва фарҳанги мардуми ориёитабор аст ва ҳисси босазоист дар тамаддун ва фарҳанги умумии башар. миллати кӯҳанбунёд ва фарҳангсолдори тоҷик иди наврӯзро ҳанӯз аз аҳди давлатдории шоҳ ҷамшед истиқбол намуда бо вуҷуди нобаробариҳо дар ҳама давру замонҳо бо ифтихори беандоза ва шукӯҳу шаомати хоса ҷашн гирифта мешуд. дар давраҳои гуногуни таърих аз ҷумла дар замони каёниён, сосониён ва сомониён наврӯз мақоми умумимиллӣ касб кард ва бо арзишҳои волояш ба муттаҳидсозии халқҳои ориёнажод ва устувор намудани пояҳои давлатдории онҳо мусоидат намудааст. яъне метавон гуфт ки наврӯз бо ҳама расму суннатҳояш дар шараёни мардуми тоҷик зинда монд ва солтосол ҷалолати хоса пайдо намуд. бо ташаббус ва иқдомҳои созандаи сатҳи ҷаҳонии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон наврӯз мақоми ҷаҳонӣ гирифт ва ин шабу рӯзҳо дар арсаи дунё таҷлил мегардад. ҷаҳонӣ шудани наврӯз ва эътирофи он аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид ҳамчун ҷашни байналмилалӣ барои миллати мутамаддин ва сулҳҷӯи тоҷик мояи ифтихор ва сарфарозӣ аст. дар навбати дигар бо қарори ЮНЕСКО ба феҳристи осори фарҳангии умумии башар ворид шудани наврӯз худ шаҳодати эътибору эътирофи ҷаҳониён ба таърих ва фарҳанги пурғановати миллати тоҷик аст. яъне метавон гуфт ки наврӯз василаи хуби муаррифии расму оин, анъанот, ҳунару истеъдоди воло ва арзишҳои миллати тоҷик ба ҷаҳониён мебошад. тантанаҳои наврӯзи ҷаҳонӣ ин шабу рӯзҳо сар аз деҳоту маҳаллаҳо то арсаи ҷаҳонӣ таровати тоза дорад ки ҳамоҳангии ҷаҳониёнро ба иқдомоти созандаю бунёдкорона ва амалишавии ташаббусҳои сатҳи ҷаҳонии ҷониби Тоҷикистон бозгӯӣ мекунад. идомаи ахбор. имрӯз дар шаҳри душанбе форуми байналмилалии заргарӣ таҳти унвони дар саргаҳи хазинаи Амударё оғоз гардид. чорабинӣ аз 24 то 26 март идома меёбад ва дар доираи он маҳсули кори заргарии муаррифӣ ва имкониятҳои рушди минбаъдаи ин самти сердаромади соҳаи саноат мавриди муҳокимаи таҳлилгарону коршиносон қарор мегирад. наврӯзшоҳи азизулло гузориш медиҳад. давоми 3 рӯз шаҳри душанбе намоишгоҳи байналмилалии заргариро таҳти унвони дар саргаҳи хазинаи Амударё мизбонӣ мекунад. дар ин гӯшаҳо заргарони Тоҷикистон, Узбекистон, Туркманистон, Чин, Италия, Таиланд ва дигар давлатҳо маҳсули кори худро пешкаш намуданд. дар форуми заргарӣ дар маҷмӯъ ҳунармандон, тарроҳон, истеҳсолкунандагон, сармоягузорон ва коршиносон аз 15 давлати дунё ва созмонҳои байналмилалӣ ки ҳам заргарӣ мекунанд ва ҳам таҷҳизоти саноати заргарӣ истеҳсол мекунанд иштирок доранд.
Мы приехали из Туркменистана. Меня зовут Екатерина. Сегодня мы предоставляем туркменские украшения. Хочу поблагодарить правительство лидеров двух стран за такую возможность, предоставленную нам, участвовать на выставке, выставляться. Сегодня выставляется предприниматель Сидар Берди Каримов с туркменскими украшениями. Издревле туркменские украшения считались оберегом. Их делали всегда из серебра, с позолотой. Использовались натуральные камни. На каждое изделие уходит от 3 дней и выше. Каждый узор, каждый камень, это все делается вручную нашими мастерами. شنبه شهرشبا اومده ما اون ویستیفکا من اشتراک کردیم محصولات زرگری آوردگیمون با شما با نمایش میکنیم حاضر به 120 خیل محصولات ما هست امکانیت دوشنبه قبل از اینکه من شهرش اندری کردم جودم زرد دوشنبه پپیش حقانی من شب جودم اختراسام دیگه خیلی شده رفت یکمش آدماش هم دوست یکمین فورومی بین‌المللی زرگری تاجیکستان با موضوع خزینه اموداریو بخشیده شده است زیرا که خزینه اموداریو این یک میراث نادره که ملت تاجیک میتواند با آن افتخار کند و در اطراف این موضوع ساحه زرگری صنعت و صنعت زرگری معاصر را رشد دهد و به جهانیان معرفی نماید. форуми байналмилалии заргарӣ таҳти унвони дар саргаҳи хазинаи амударё бо иштироки намояндагони 50 корхонаи заргарии ватанӣ зиёда аз 200 ҳунарманди хориҷӣ брендҳои заргарӣ аз озарбойҷон ҳиндустон эрон қазоқистон чин аморати муттаҳидаи араб покистон русия туркманистон туркия узбекистон ва созмонҳои байналмилалӣ оғоз шуд. дар ифтитоҳи форум муовини якуми сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон ҳоким холиқзода баргузории ин тадбири муҳимро дар идомаи тадбирҳои ҳукумати кишвар барои густариши ҳамкориҳо муаррифӣ ва истифодаи бештари имкониятҳои муфиди табиии тоҷикистон барои рушди минбаъдаи заргарӣ муҳим арзёбӣ намуд. дар доираи форум баргузории ҷаласаҳои пленарӣ ва сессияҳои мавзӯӣ намоишгоҳи тиҷорати заргарӣ ярмаркаи маҳсулоти заргарӣ ва намоиши муд дар ҳамкорӣ бо брендҳои заргарӣ дар давоми 3 рӯз пешбинӣ шудааст. Я байер большой компании, которая занимается люксом в Казахстане. И на сегодняшний день я ведущая модного приговора в России. Что хочу сказать о ювелирном искусстве. Конечно, Таджикистан для меня – это история, это истоки. И все, что здесь связано с искусством, как украшения, как те же костюмы, для меня это настолько интересно, настолько я считаю, что важно сегодня. Поверьте, в модной индустрии сейчас этника имеет ведущую роль. И кто сейчас поднимает и начинает работать по этому вопросу, ну тот впереди планеты всей, это однозначно. Так что, Таджикистан, я вас поздравляю. Вы с этим форумом впереди планеты всей. Вы задаете тон по всей Азии в том плане, что этника рулит. Мы впереди, и ювелирное искусство, как искусство в Таджикистане, это что-то совершенно особенное. Поэтому благодарю за положенное начало этнического искусства в мир. Я в полном восторге от того, что все я увидела здесь за вчерашний день. Это такая красота, это что-то совершенно чистое. Вы знаете, я вчера видела тюльпаны у дороги, которые у вас засажены прям таким ковром. И я поняла, это сюзанне на полу, которые вы плетете из живых растений. Так что искусство везде. И я благодарна, это была мечта побывать в Таджикистане, в Душанбе. И она сбылась. قریب کی گویم از بین رفتگی بود نکی حاضر من شورانه استقلالیت شورانه راهبری دولت و من ببینم که حاضر کسب زرگری باز از سر نو احیا شده ایستاده است زرگرایی که از خارج کشور آمدن و محصولات خودشون نشان دادگیم با از آنها ما بعضی جنسه ها را آموختیم. дар маркази байналмилалии намоишгоҳҳои душанбе маҳсули пешниҳодкардаи ҳунармандони тоҷик бо таваҷҷӯҳ ба тамоюлҳои муосир ҷолиби диққат буд. аз ҷониби дигар ин беҳтарин имконият ба ҳисоб меравад тавассути баҳраваршавӣ аз таҷрибаи заргарони дигар давлатҳо барои ғанӣ гардонидани ҳунари офарандагӣ. айни замон дар тоҷикистон истихроҷи металлу сангҳои қиматбаҳо ва нимқиматбаҳо 30% саноати маъданро ташкил медиҳад. ороишоте ки дар дасти ман мебинед дар давоми 8-10 рӯз сохта мешавад. ба ҳама ин ба даст сохта мешавад. ягон
ба ёрдами ягон асбоб сохта намешавад, фақат ба даст сохта мешавад. мо дар клуб ҷамъи фарзандон кор мекунем, зиёда аз 100 намуди маҳсулоти заргарӣ аз қадима то ҳозира месозем. 25 сол аст ки мо ба заргарӣ машғулем, аз мо омӯхтам, фарзандора нишон омӯхтем. ман ҳамин гӯшвораро дар тӯли як рӯз сохта омода карда метавонам. ин гӯшвор аз нуқра сохта шудааст. аввал ки сим мекашем, симро омода мекунем, баъд ҳама корҳояш дастӣ мебошад. дар донишкада ман бо донишҷӯён якчанд намуд маҳсулоти заргариро омода месозам, монанди гӯшвор, ҳалқа гӯшвор, дастбанд, гарданбанд ва ангуштаринро сохта омода карда истодем. ман дар он ҷо ба донишҷӯён ёд медиҳам ва маҳсулоте ки ман сохтем бо донишҷӯён дар ин форуми соли 2025 дар душанбе муаррифӣ карда истодаам. тӯли 6 сол аст ки ман рассом мебошам ва ин асарҳои эҷодкардаи ман мебошад. Асарҳои эҷодкардаам аз се қисм иборатанд. ҳар давраи чӯб ин маънои онро дорад ки сол аз сол таърихӣ будани ҳамон манзара, ҳамон ҷойро нишон медиҳад ва дар чӯб манзараҳое тасвир карда шудааст ки онҳо манзараҳои маъруфи Тоҷикистон мебошанд. мақсади ман эҳё намудани фарҳанги кӯҳна дар шакли нав мебошад. форуми байналмилалии заргарӣ ки таҳти сарпарастии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон доир шуд, барои муттаҳид кардани устою дизайнерҳо, истеҳсолкунандагон, сармоягузорон, мутахассисони ватанию хориҷӣ ва дар ҳамин замина рушди минбаъдаи ин самти сердаромади саноат муҳим ардӯбӣ мешавад. инчунин барои таблиғи анъанаҳои санъати заргарии тоҷикон, табодули таҷриба ва таҳкими ҳамкории байналмилалӣ платформаи беназир фароҳам хоҳад овард. My name is Evan Narula. I'm from Thailand, Bangkok. Нурулло Иван аз Таиланд ҳастам. намоишгоҳ бисёр дар сатҳи баланд ташкил карда шудааст ва ман итминон дорам ки барои рушди заргарӣ мусоидат мекунад. ширкате ки мо аз Таиланд онро намояндагӣ дорем, омодаи сармоягузориву ҳамкорӣ аст, зеро мо дидем ки Тоҷикистон дар самти заргарӣ ва оянда равнақ додани он имконияти васеъ дорад. Я руководитель Нурстар Джевелер по логотипу Butterfly. Мы работаем с 2018 года, выпускаем нашу продукцию из золота. Мы приехали в выставку в Таджикистан, чтобы тоже расширить свои экспортные продукцию. Нас приняли очень хорошо. Как всегда, Узбекистан и Таджикистан самые близкие друзья и рядом находимся в границе. иштирокдорони асосии форум намояндагони бахши давлатӣ, доираҳои тиҷоратӣ ва бахши хусусӣ мебошад ки аз ин имконияти муфид барои таҳкими ҳамкориҳо ва афзоиши имкониятҳои истеҳсолӣ ба маврид истифода мекунанд. мардуми тоҷик давоми ҳазорсолаҳост ки бо ҳунари заргарӣ шӯҳрат дорад ва ин чорабинӣ барои тақвияти ҳамкорӣ дар сатҳи байналмилалӣ мусоидат мекунад. ин аввалин форуми байналмилалии заргарӣ аст ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мегардад ва давоми 3 рӯз бо иштироки соҳибкорон, заргарон ва намояндагони давлатҳои гуногун паҳлӯҳои гуногуни марбут ба мавзӯъ дар шаҳри Душанбе муҳокима мегардад. инчунин ҳамагон метавонанд дар маркази намоишгоҳҳои байналмилалии Душанбе аз ҳунари заргарони Тоҷикистон ва дигар давлатҳо баҳравар шаванд. наврӯзҳои азизло, Баҳодури Истам, Душанбе, ахбор. наврӯз ҳамчун ҷашни байналмилалӣ ин шабу рӯзҳо дар тамоми гӯшаву канори мамлакат тантана дорад. ин иди ниёгон ки мардумро ба иттиҳоду сарҷамъӣ талқин мекунад, сол то сол ба худ шаҳомати хоса касб намуда истодааст. ҳамкорони мо аз тантанаҳои ҷашни наврӯз аз шаҳру ноҳияҳои мамлакат гузориш медиҳанд. намунаи ҳунарҳои миллии муаррифии санъати асил ва рамзҳои пурғановати наврӯзӣ дар заминаи таҷлили наврӯзи байналмилалӣ дар агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба мағраз гузошта шуд. чорабинии идона ба муносибати наврӯзи байналмилалӣ асолати пурғановати ин ҷашни бонуфузро бозгӯ кард. фазои идона бо омезиши зебоӣ, асолати пурғановати фарҳангӣ ки бо оинҳои хоси наврӯзӣ таҷассум мегардад, тантанаҳои сартосариро ба вуҷуд овардааст. намунаи ҳунарҳо ва оинҳои мардумӣ ки таҷассумгари фарҳанги бои пурғановат ва дерина аст, бо тадбирҳои ҷашнӣ аз ҷониби кормандони агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон васеъ муаррифӣ шуд. дар ин рӯз бо таманиёти нек ва дастовези муаттар аз намунаи пурғановати ҳунару суннатҳои гузаштагон, хоса густурдани хони пурнеъмат, таомҳои хоси наврӯзӣ, ин оини муқаддаси аҷдодиро гиромӣ доштанд. бо ҳамин минвол ҳайати кормандони агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷумла намояндагиҳои минтақавӣ аз наврӯзи ҷаҳонӣ бо шукӯҳ ва шаҳомат истиқбол гирифтанд. ҳайати меҳмонон бо
фарҳанги дастархондории тоҷикона дар намоишгоҳи ҳунару анъанаҳои халқӣ ошно шуда хушае аз хирвори бузурги суннату фарҳанги мардумиро тамошо намуданд. дар қисмати фарҳангии чорабинӣ бо шодбошии наврӯзи хуҷастабай зикр гардид ки бо кӯшишу талошҳо ва заҳматҳои пайвастаи пешвои миллат тоҷикон дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун миллати кӯҳанбунёду тамаддунуфар халқи сулҳдӯсту ваҳдатофар ва кишвари ташаббускору бунёдкор муаррифӣ шуд. дар чорабинӣ бо тараннуми баҳору наврӯз ва тоҷикистон таронаҳои дилангез базми наврӯзиро шукӯҳи тоза бахшид. наврӯз бо ҳама ҳусни табиии худ намунаи фарҳангу тамаддуни олӣ ба ҳисоб рафта аз давраҳои дерин барои муҳаббату самимият ва ҳамдигарфаҳмию ваҳдати байни инсонҳо заминаи беҳтарини маънавӣ фароҳам овардааст. оинаҳои наврӯз таҷассумгари ормонҳои башарианд ва дар ин росто он аз сӯи ҷомеаи байналмилалӣ ҳамчун ҷашни ҷаҳонӣ эътироф гардид. кормандони агентии стандартизатсия метеорология сертификатсия ва нозироти савдои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷашни наврӯзи байналмилалиро бо таҳияи барномаи ҷолиби фарҳангӣ ва риояи тамоми унсурҳои миллӣ дар сатҳи баландии дона бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил намуданд. иштироки ҳамагон бо ба бар намудани либосҳои миллӣ ки хоси баҳору наврӯз аст фазои донаи наврӯзиро боз ҳам зеботару рангинтар ва пурҷилӯ намуд. густурдани хонаи дона бо анвои гуногуни таомҳои миллӣ аз қабили ҳафтсину ҳафшин ва дигар неъматҳо ки чун рамзи наврӯз аст бо маҳорати баланди кадбонуӣ омода ва пешниҳод гардида буд. наврӯзи оламафрӯз бо ҳузураш сардиҳоро аз табиат ва кинаву адоватро аз қалбҳо дур сохта муҳаббату дӯстиро боз ҳам тақвият бахшида таъминкунандаи нуру гармӣ ва фароҳу хушҳолӣ дониста мешавад. кормандони агентии стандартизатсия метеорология сертификатсия ва нозироти савдои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо қалби пурфараҳу шодии беинтиҳо наврӯзи байналмилалиро бо омодагии ҳамаҷониба дар сатҳи баланди тантанавӣ истиқбол гирифтанд. фазои ҷашнвора фараҳбахшу тасхиркунанда буд. яке навозиши асбобҳои миллиро иҷро мекарду дигаре суруд мехонд, севумӣ мерақсиду дигаре кафкӯбизанон шодиву хурсандии хешро изҳор медоштанд ва дар ҳамин баробар миёни ҳам ҳар гуна фархундагиҳои идона иҷро мекарданд ки ин ҳама тараннуми шодиву хурсандиҳо мардумӣ будани наврӯзи байналмилалиро бори дигар собит менамояд. тантанаҳои идона аз истиқболи наврӯзи байналмилалӣ аст ки кормандон бо дарки худшиносӣ ва ҳувиятсозии хеш бо риояи унсурҳои хоси наврӯзӣ ин ҷашни миллиро бо хушҳолӣ ва рӯҳияи болидаи идона пазироӣ карданд. таҷлили наврӯз дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат идомаи мантиқии суннатҳои неки аҷдодӣ буда барои баланд бардоштани сатҳи маърифатнокӣ ва рафтору ахлоқи ҳамидаи ҷомеа мусоидат мекунад. аз чеҳраи шукуфонии ҳар як сокини кишвар баръало мушоҳида мегардад ки ҳамватанони мо аз мақоми ҷаҳонӣ гирифтани наврӯзи хуҷаста сарфароз буда омодаанд ин ҷашни беназири ҷаҳониро ҳамасола бо дастовард ва қадамҳои нав ба нав сазовор таҷлил намоянд. дар ин баробар ҷиҳати ҳавасманд гардонидан аз ҷониби роҳбарияти агентии стандартизатсия метеорология сертификатсия ва нозироти савдои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон кормандони фаъол бо сипоснома ифтихорнома ва тӯҳфаҳои арзишманд қадрдонӣ карда шуданд. ба хотири болида гардидани рӯҳияи кормандону иштирокдорон дар чорабинии мазкур ҳунармандону сарояндагон ва навозандагон шеъру сурудхонӣ намуданд. ҳунармандони чирадасти ноҳия зери шоҳкориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба муваффақиятҳои баланд ноил гардида имрӯз ягон чорабинии вилоятиро бе дастранҷи ҳунармандони ноҳияи ишкошим тасаввур кардан ғайриимкон аст. дар ин намоишгоҳ ҳунарҳои дастӣ аз қабили ҷуробу тоқӣ либосҳои миллӣ инчунин гулдузиву шероза ва сабадҳоро ба намоиш гузошта шуда аз ҷониби меҳмонон ба ҳунарҳои дастии онҳо баҳои баланд гузошта шуд. дар як гӯшаи дигар дастоварҳои варзишгарони ноҳия ба намоиш гузошта шуд ки бозгӯи таваҷҷӯҳи насли солим ва варзиш ҳамчун омили бузурги обутоби бадан ва рӯҳи инсонӣ мебошад ҷо дода шуд. наврӯз чун қадимтарин ва зеботарин ҷашни мардуми ориёӣ дар домани табиати зебои кӯҳандиёрамон зуҳур карда ба обу хок марзубум ва рӯҳи зиндагисозу тамаддунофари аҷдодони мо пайванди ногусастанӣ дорад. наврӯз ҷашни фарорасии баҳори нозанин, зиндашавии табиат, оғози кори кишоварзӣ
و باغداری. ایام برابرشوی شب و روز در بهار می باشد. در چاره‌بینی برای فعالیت پرثمر مهنتی و سهم نظر داشتن در رشد ناحیه یک قطار کارمندان سابقه دار با افتخارنامه ها و تحفه های خاطروی قدردانی گردیدند. در دایره چاره‌بینی های ایدانه بازی های ورزشی از نمود والیبال، وزنبرداری و گشتین برگزار گردیدند. در بازی والیبال 3 دسته بهترین برای سزاوار شدن به جایهای یکم، دوم و سوم با مبلغ پولی و مدال ها قدردانی گردیدند. برای جای سوم 2000 سامانی، جای دوم 3000 سامانی و جای اول 5000 سامانی مبلغ پولی تقدیم گردید. گرزبرداران نیز با تحفه های پولی قدردانی گردیدند. در گشتینگیری که در آن پهلوانان از شهر و ناحیه‌های جمهوری و ولایت و سربازانی که در منطقه ادای خدمت می‌نمایند اشتراک داشته، پهلوان از ناحیه درواز با نشان دادن مهارت بلند گشتینگیری بر 4 نفر حریف خود غالب برآمده صاحب جام گردید. برنامه تئاتر کنونیده شده اهل فرهنگ جشن جهانی نوروز که تاریخی بیش از 6000 ساله دارد، همچون آغاز زنده‌شوی طبیعت، اقدام و تشبس‌های نو، وسیله خودشناسی و خودآگاهی ملی تبدیل یافته است که این جشن اجدادی در شهر لیوکانت ولایت ختلان با شکوه و شهامت خاصه تجلیل گردید. برای در سطح بلند دایر گردیدن نوروز جهانی، تمام ساکنان جماعت و شهرک لیوکانت خوراک‌های خاص ملی و هنرهای مردمی را نمایش داده، در این برابر شعر و سرود را در وصف بهار و نوروز قرائت نمودند. نوروز جشن همدلی، دوستی، مهر و محبت انسانی، بخشیدن گناه‌های یکدیگر و واقعاً مردمی است. قبل از آغاز چاره‌بینی فرهنگی، نمایندگان حکومت جمهوری تاجیکستان، مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر و دیگر اشتراکچیان از دسترنج هنرمندان، دهقانان، آموزگاران و خوانندگان، ورزشگران و دستاوردهای شهر دیده نمودند. در چاره‌بینی با شکوه جشن نوروزی، نمایندگان حکومت جمهوری تاجیکستان در شهر لیوکان تاکید نمودند که زنده کردن تمدن اجدادیمان و به این وسیله معرفی نمودن ارزش‌های ملی ما و حفظ آن با تلاش و زحمت‌های پیوسته فرزند برومند خلق تاجیک، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان است که هر یکی ما باید به قدر و منزلت آن برسیم. از نوروز تا به نوروز ساحه‌های اجتماعی و اقتصادی شهر لیوکان به سابقه رشد نموده، شهرک و دهات آن آباد و زیبا گردیده است. قید گردید که نوروز جشن شادی و خرسندی، آغاز روز نو و ایام وسعت تدبیرهای آبادانی است. با آمدن نوروز چون انعنه، مردم سربلند تاجیک کارهای سازندگی را در سراسر کشور وسعت می‌دهند. نوروز در برابر احیای طبیعت همزمان به قلب‌های انسان‌ها شادی و خوشبختی را می‌بخشد. محض به فصل زیبای سال و آغاز کشت و کار دهقانان راست آمدن و تجسم انعنه‌های نوتکرار نوروزی به مانند سومنک‌بازی، بازی‌های نوروزی و سیر نوروز به این جشن حسن و تراوت تازه ضم نموده، آن را بین دیگر قوم ملت‌ها مشهور نموده است. در مجموع نوروز بین المللی در شهر لیوکان با شکوه خاصه و مطابق به ذوق اشتراکداران و نمایش هنرهای مردمی، طعام‌های ملی و با تشکیل بازی‌های ورزشی برپا گردید. در دوران صاحب استقلالی کشور با اقدام‌های سازنده پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان، در قطار دیگر ساکنان مملکت، ساکنان شهر لیوکان این جشن واقعاً ملی و اجدادی را با روحیه بالیده و انعنه‌های ملی در فضای تنتنوی و صلح و ثبات سرتاسری استقبال نمودند. در برابر دیگر شهر و ناحیه‌های مملکت، ساکنان ناحیه واسه نیز نوروز بین‌المللی را با تمام رسم و آیین‌های آن با احساس بلند وطن‌دوستی جشن گرفتند. در چاره‌بینی با شکوه ایدانه، مسئولین وزارت مالیه جمهوری تاجیکستان، مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه واسه و ساکنان و نمایندگان کسب و کار گوناگون اشتراک نمودند. سیمای مرکز ناحیه را شعار و آویزه‌ها و دستورخوان ایدانه نوروزی زیب و زینت می‌بخشید. در مرکز ناحیه نمایشگاه با شکوه ایدانه تشکیل کرده شده، در آن هنرهای مردمی از قبیل گلدوزی و زردوزی، هنرهای دستی، هفسین و هفشین و دیگر طعام‌های ملی پیشنهاد گردید که همه آن از فرهنگ و تمدن والای ملت کهن بنیاد ما گواهی می‌دهد. ضمن برگزاری چاره‌بینی ایدانه، مسئولین وزارت مالیه جمهوری تاجیکستان ابراز داشتند که نوروز رمزی وحدت و سرجمی و تحکیم و گسترش ارزش‌های مقدس ملی به حساب رفته، در عرفه آن تمام قشرهای جامعه با حس احترام و سنت‌های نیاگان
این جشن قدیمه ملی را گرامی می‌دارند. مسئولین ناحیه اینچنین تاکید نمودند که دستاوردهای ساکنان ناحیه در تمام سمت‌ها نظررس بوده از مهنت صافدلانه آنها شهادت می‌دهد. مکان برگزاری تنتنه‌های عیدانه در ناحیه واسه امفی‌تئاتر ناحیه انتخاب گردیده در آن ساکنان و مهمانان با روح بالیده و شادی و نشاط بی‌پایان اشتراک کردند. با تاکید اشتراکشان چورابینی این جشن فرخنده که با تشبث پیگیرانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان و کشورهای حوزه نوروز چند سال قبل صاحب مقام بین المللی شد. همچون قدیمترین و زیباترین جشن مردم ما به حساب می رود. همزمان دولت و حکومت تاجیکستان در دوام سالهای صاحب استقلالی با مقصد ارزش‌گذاری و ارزش‌های ملی و فرهنگی از جمله جهت بالا بردن احترام و مرتبه نوروز تدبیرهای مشخص را عملی می‌نماید. بازی‌های گوناگون ورزشی، تشکیل بزم شعر و سرود، آراستن خوان نوروزی و دیگر چورابینی‌هایی که خاص این جشن باستانی است مرکز ناحیه را با یک مکان زیبای عیدانه تبدیل دادند. سرود و ترانه‌های مرغوب و دلنشین و برنامه‌های مخصوص فرهنگی که بخشیده به جشن نوروز عالم‌افروز از جانب اهل فرهنگ ناحیه آماده گردیده بود به بزم نوروزی شکوه و شهامت خاصه بخشید. جشن نوروز ایام گزارش به فصل نوی زندگی، پیروزی، گرمی بر سردی، جشن روشنی بر نور، دوستی و محبت، شادی و خرسندی همگان بوده. ساکنان ناحیه تیمورملک ولایت ختلان از صبح بروقت با طبع خوش و بالیده و سر و لباس عیدانه به سوی جشنگاه ناحیه شتاب می‌کردند. ساکنان شرفمند و سربلند ناحیه تیمورملک با شکرگزاری از صاحب استقلالی وطن، وحدت ملی، روند با ثبات کارهای بنیادکاری و سازندگی، دستاوردهای ارزنده، گرامیداشت سنت‌های نیک اجدادی و ارجگذاری به میراث پرقناوت فرهنگی ملی، جشن نوروز بین المللی را در سطح بلند استقبال گرفتند. در این تدبیر عیدانه به مناسبت جشن نوروز محصول زحمت دهقانان جماعت‌های دهات، دستاوردهای علمی و ایجادی، هنرهای مردمی و ورزشی، اینچنین دستاوردهای تشکیلات و مؤسسه و کارگاه و کارخانه‌های صنعتی ناحیه به نمایش گذاشته شد. مسئولان و شخصان رسمی از نمایشگاه آماده نموده ساکنان دیدن کرده برای در سطح بلند آماده نمودن چنین یک نمایشگاه اظهار قناعتمندی نموده ساکنان را برای باز هم احیا نمودن هنرهای مردمی، سهمگذاری در کارهای آبادانی و سازندگی و حفظ ارزش‌های فرهنگی ملی هدایت نمودند. باعث افتخار ما ساکنان دیار است که در زمان صاحب استقلالی تاجیکستان در زمینه سیاست خردمندانه و فرهنگ پرورانه پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان نوروز مقام جهانی کسب نموده در عرصه بین المللی عید بهار و زیبایی، وحدت و بهامایی، دوستی و رفاقت تجلیل کرده می شود. جشن نوروز با خصوصیت‌های وحدت آفری و متحدسازی مردم با شکوه و شهامت خاصه همچون پیوندگر قلب‌ها و جشن بخشایش و مهرورزی در سطح بلند تنتنوی استقبال کرده شد. پس از نمایش عنعنه‌های ملی اشتراکداران ضمن برآمد شادباشی از آیین‌های نیک نوروز و دستاوردهای ناحیه تیمورملک در زمان صاحب استقلالی تاجیکستان یادآور گردیده سال از سال شکوه و جلال نو و تازه پیدا نمودن تجلیل نوروز بین المللی را در مملکت نشان از پایداری صلح و استقلال وطن و ارجگذاری به آیین‌های باستانی و احیای عنعنه‌های مردمی ارزیابی نمودند. در آستانه این جشن فرخنده پی یک زمره ساکنان که در رشد و نموی ناحیه سهمی با سزا گذاشته ایستادند با افتخارنامه و تحفه‌های ارزشمند قدردانی گردیدند. در انتهای چهاربینی برنامه رنگین فرهنگی پیشنهاد شده که ترنمگر بهار و نوروز بود از جانب هنرمندان در سطح بلند هنری اجرا گردیده به اشتراکداران فرح و شادی بیشتر بخشید و فضای عیدانه جشنواره را باز هم جالب و خاطرمان نمود. جشن بین المللی نوروز را ساکنان مهنت دوست ناحیه کشانیان از هر ساله دیده امسال با یک آمادگی خوب استقبال گرفتند. از پگاهی بر وقت مردم شرفمند ناحیه کشانیان بهار نازنین نوروز عالم افروز را در کوچه و گلگشت ها استقبال کردند. گلدختران با لباس ملی چکن و اطلس رمز نوروز مایسه سبز سمنک را گلگردانی کرده مردم را به نوروزگاه دعوت می‌کردند. با فرارسی بهار نازنین و آمدن نوروز خجسته نه تنها طبیعت زنده می‌شود بلکه در قلب انسان‌ها نیز مهر زحمت و تلاش به خاطر آبادی وطن زیاد می‌گردد. از قدیم مردم تاجیک آبادگر و فرهنگ‌آفرند. همین است که با فرا رسیدن فصل بهار آنها پی انجام کارهای خیر
камари ҳиммат мебанданд. таи солҳои охир анҷом додани амалҳои нек дар арафаи ҷашнҳои бузурги миллиямон аз ҷумла наврӯзи байналмилалӣ, тозаи озода нигоҳ доштани муҳити зист, кӯмаку ёрӣ ба шахсони ниёзманд дар байни мардуми мо ба ҳукми анъана даромадааст. яке аз анъана ва суннатҳои неке ки дар рӯзҳои ҷашни наврӯз анҷом дода мешавад, айёдати нафарони собиқадору ниёзманд, дасти кӯмак ва хайру саховат ба ятимону бечорагон мебошад. ҳамин аст ки дар ин самт ба 28 нафар ятими кули ноҳия тӯҳфаи хотиравӣ тақдим карда, ба 30 ҷуфт навхонадорон шаҳодатномаи ақди никоҳ ва тӯҳфаҳо тақдим намуданд. зиёда аз 40 нафар кӯдакон аз оилаҳои ниёзманд бо сечархаҳо, тӯҳфаҳои пулӣ қадрдонӣ гардиданд. дар дастурхони идонаи сокинони ноҳияи Кушониён таваққаҳои гуногуни касбу кори гуногун аз тамоми ҷамоатҳои шаҳраку деҳот сарҷамъ омада, намунаи мухталифи чорабиниҳои хоси оини Наврӯзро ва меҳнати дастранҷи худро бо ифтихори миллӣ ва эҳсоси баланди ватандӯстӣ ба намоиш гузошта, тантанаҳои ин ҷашни зеборо мукаммалтару бошукӯҳ гардониданд. баъди тамошои намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва дастовардҳои даврони соҳибистиқлолӣ кули бошандагони ноҳия меҳмононро дар базмгоҳи наврӯзӣ истиқбол карданд. роҳбарияти ноҳия иштирокдорони ҷашни наврӯзро шодбош гуфта, иброз доштанд ки мардуми сарбаланди ноҳияи Кушониён ҷашни баҳору наврӯзро бо рӯҳияи баланди сиёсӣ истиқбол карда истодаанд. намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон зимни таманниёти хеш изҳор дошт фалсафаи баҳору наврӯзи зиндагиофар ва он ҳамчун рамзи ғолибияти некӣ бар бадӣ, шодкомӣ бар нокомӣ, равшанӣ бар зулмот, гармӣ бар сардӣ, бедоршавии табиат, оғози кишту кор маҳсуб гардида, фараҳмандии рӯҳу қалб, зудудани кинаҳо ва рамзи пайвандии инсон бар табиат мебошад. имрӯзҳо ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои ободкориву созандагӣ, сохтмонҳои ҷашнӣ дар ноҳияи Кушониён бо ҷӯшу хуруш идома дорад. дар воқеъ Наврӯз яке аз пуршукӯҳтарин ҷашни мардуми тоҷик маҳсуб ёфта, рисолати мо меросбарони Наврӯзро лозим аст ки дар ватани Наврӯз шукӯҳ шаҳомат ва ҷалолияти онро боз ҳам боло бардорем. барномаи ҳунарии ҳунармандони филармонияи халқии ноҳия ба чорабини шаҳомати тоза эҳдо карда, суруду таронаҳо дар васфи Тоҷикистон, ватани соҳибистиқлол, баҳору Наврӯзи неққадам пур аз суруру фараҳ гардонид. барномаи театрронидашудаи ҳунармандон дар сатҳи баланди омодагӣ пешкаши сокинони ноҳия гардонида шуд. аҳли ҷамоати деҳоти навбаҳори ноҳияи Кушониён бахшида ба иди баҳор ва Наврӯз чорабинии бошукӯҳи идона баргузор намуданд ки дар он сокинон бо рӯҳияи болида ва саршор аз меҳри ватандӯстӣ ширкат намуданд. имрӯз ҳар як сокини ҷамоати деҳот бо дастовези идона ба намоишгоҳи наврӯзӣ баргузор гардида омада барои меҳмонону иштирокдорони ин ҷашни аҷдодӣ намунаҳои беҳтарини ҳунарҳои пазандагиву ҳунармандии хешро ба маъраз гузоштанд. ҷамъи зиёди сокинон ба истиқболи Наврӯз ва бо фаро расидани фасли зебои сол гулдухтарон либосҳои шинаму таҷассумгари мероси азалии ниёгонро дар бар мегирифт ба бар карда бори дигар собит намуданд ки ба ҳама расму оинҳои неки миллӣ таваҷҷӯҳи зиёд доранд. зикр шуд ки мардуми ин ҷамоати деҳот дар ҳама иқдомҳои ободониву созандагӣ ва рушди бахшҳои мухталифи хуҷагии халқ бо кору пайкор ва саҳмгузорӣ нақши муҳим гузошта дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат ба муваффақиятҳои беназир ноил гаштаанд. самараи соҳибистиқлолии мамлакат аст ки дастурхони ҳар як хонадон имрӯз ғанӣ гардида дар натиҷаи заҳмати софдилонаи деҳқонони ҳудуди ҷамоат сабаби истеъмолии сокинон бо анвои гуногуни кишоварзӣ рангин гардидааст. натиҷаҳои баланди меҳнативу ҳунармандии деҳоти мазкур дар ҳар як иду ҷашнҳо ба намоиш гузошта шуда ба хубӣ эҳсос мегардад ки мардуми ин диёр дар баробари арҷгузорӣ ба анъаноти неки гузаштагон баҳри таъмини амнияти озуқавории сокинон заҳмати аҳлона мекашанд. дар ин рӯз ба хотири бошукӯҳ истиқбол гирифтани ҷашни наврӯзи байналмилалӣ барномаи рангини фарҳангӣ аз ҷониби ҳунармандон ва толибилмони муассисаҳои таълимӣ пешниҳод карда шуд ки сокинон дар фазои суруду таронаҳои дилошӯб шодиву фараҳмандӣ намуданд.
дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ дар доираи ҷашни наврӯз ҳамзамон бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатӣ якчанд иншооти таъиноташон гуногун бунёд ва таъмиру азнавсозӣ гардиданд. дар деҳаи қарабураи деҳоти навоии ноҳияи ҷалолиддини балхӣ муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 72 мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. то ин муддат аз сабаби дур ҷойгир будани муассисаи таълимӣ кӯдакону наврасони деҳот барои ба таҳсил фаро гирифтан масофаи 5-8 километр роҳро тай месохтанд. бо бунёди ин муассиса ин мушкилӣ бартараф гардид. муассисаи таълимӣ дорои имкониятҳои хубу муосир буда дар Дубаст барои 280 нафар хонанда муайян гардидааст. ҳамзамон дар ҷамоати шаҳраки Гулистон дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 51 ноҳияи ҷалолиддини балхӣ маҷлисгоҳ барои 264 нафар таъмиру азнавсозӣ гардида барои гузарондани чорабиниҳои гуногун шароитҳо муҳайё гардид. дар ҳамин ҷамоат толори қасри фарҳанг таъмир гардида шароитҳои муҳайё гашта барои фаъолияти ҳунармандон ва баргузории маҳфилу ҷашнҳои мухталиф мусоидат мекунад. дар маҳаллаи орзуи ҷамоати шаҳраки Гулистони ноҳияи ҷалолиддини балхӣ бо саҳми соҳибкорони ватанӣ майдончаи варзишӣ сохта ба истифода дода шуд ки ин тадбир дар пешрафти варзиш махсусан рушди футбол нақш мегузорад. ҳамзамон дар бинои навбунёди 7 ошёна дар маркази ноҳия дар ошёнаи якум мағозаи фурӯши техникаи маишӣ таҷҳизотҳои гуногуни рӯзгордорӣ ба истифода дода шуд. дар таххонаи бино бошад минбаъд ошхона барои сокинону меҳмонон хизмат мерасонад. наврӯз фархондатарин ҷашн арзандатарин ва гаронбаҳотарин мероси маънавии ниёгони мост ки дар роҳи муаррифии фарҳангу таърихи миллати кӯҳанбунёди тоҷик ҷойгоҳи хос дорад. оғози маҳфили ҷашни наврӯз дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ бо садои мусиқиву паёми меҳрбори баҳор дар кӯчаҳои марказии ноҳия шурӯъ гардид. сокинон бо чеҳраи болида ба ҷашнгоҳ ворид мешуданд. сокинони ноҳияи ҷалолиддини балхӣ бо дастовардҳои назаррас ва дастовезҳои наврӯзӣ ҷашни бостониро пазироӣ намуданд. иброз гардид ки оламгир шудани шӯҳрату шони наврӯз дар дили ҳар фарди худшинос эҳсоси муҳаббатро нисбат ба ватан, ба муқаддасоти миллӣ ва фарҳангу оин тақвият мебахшад. миллати тоҷик бо шукргузорӣ ва арҷгузорӣ ба арзишҳои миллӣ, ба ҷашнҳои дерина ва самимияту садоқат ба сарзамини аҷдодӣ дар ҳифзи наврӯзи хуҷаста ҳунару анъанаҳо, хӯрокҳои миллӣ, бозиҳои варзишӣ нақши боризи хешро мегузоранд. бахшида ба ҷашни наврӯз як қатор кормандони соҳаҳои гуногуни ноҳия бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳо қадрдонӣ гардиданд. наврӯз на танҳо ҷашни табиат, балки ҷашни ваҳдату ҳамдилӣ, эҳтирому дӯстӣ ва ободониву созандагӣ мебошад. ин ҷашни бостонӣ моро ба меҳнатдӯстӣ, сарсабзиву бунёдкориҳои ватан ва муҳаббат ба ҳар зарра хоки муқаддаси он ҳидоят мекунад. барои амалӣ намудани ҳикматҳои созандаву бунёдкоронаи ин ҷашни ниёгон, оғози чорабиниҳои тантанавии наврӯзи фарвардин дар ноҳияи вахши вилояти Хатлон аз ифтитоҳи чанде аз иншооти хизматрасониву маишӣ оғоз гардид. дар нахуст бо иштироки намоянда аз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва масъулини ноҳияи вахш нуқтаи ташхиси техникӣ дар маркази ноҳия мавриди истифода қарор дода шуд. нуқтаи мазкур ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир бунёд гардида бо тамоми технологияи пешрафтаи соҳавӣ таъмин мебошад. дар назди нуқтаи ташхиси техникӣ ҳамзамон 2 адад дастгоҳи нерӯдиҳанда барои воситаҳои нақлиёти барқӣ насб гардидааст ки ин иқдом низ талаботи замони муосир хоҳад буд. дар умум бо мавриди истифода қарор гирифтани нуқтаи ташхиси техникӣ мазкур дар ноҳияи вахш наздики 20 нафар бо ҷойи кори доимӣ таъмин гардиданд. ҳамзамон дар маркази ноҳияи вахш дар доираи нақшачорабиниҳои созандагӣ бахшида ба 35-умин солгарди истиқлолияти давлатӣ ва ҷашни фархундапаи наврӯз маркази савдою хизматрасонӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. дар ин маркази савдо низ чанде аз сокинони ноҳия бо ҷойи кори доимӣ таъмин карда шуданд. тантанаҳои ҷашни наврӯзи бостонӣ бошад дар майдони барҳавою варзишии ноҳияи вахш доир карда шуд ки аз шаҳомат ва суруру нишоти бепоёни сокинону меҳмонони ноҳия иборат буд. мардуми ҳунарманду заҳматпешаи ин гӯшаи диёр бо муҳаббат, бо завқи баланди ватандӯстӣ ва гиромидошт аз оинҳои гузаштаи ниёгон, дастурхони идона, ҳунарҳои мардумӣ ва таомҳои хоси баҳориро пешниҳоди меҳмонону иштирокчиёни чорабинии ҷашнӣ намуданд. ҳамчунин имкониятҳои саноатӣ, кишоварзӣ ва дигар дастовардҳои хоҷагии мардум дар чорабинии наврӯзии ноҳияи вахш
муаррифӣ карда шуд. ҷавонону варзишгарони ноҳия низ бо маҳорати баланд бозиҳои варзишӣ ва бозиҳои наврӯзиро пешниҳоди меҳмонони чорабинӣ намуданд, ки басо рангину хотирмон сурат гирифт. воқеан ҷашнгоҳи наврӯзии ноҳияи вахш як фазои пурнишоту пуршукӯҳи ҷашниро мемонд, ки хурду бузурги ин гӯшаи диёр бо шукргузорӣ аз фазои соҳибистиқлолу осудаи кишвар, таронаи ҳамдиливу ҳамзабонии барлаб ин ҷашни ниёгонро, ки дар замони истиқлолияти давлатӣ бо тамоми оину русуми инсонсозу ваҳдатгарои хеш аз нав эҳё гардид, истиқбол менамуданд. бо шарофати наврӯз қалби пиру ҷавон пур аз фараҳу сурур мебошад. наврӯз ба рукни муҳими хештаншиносӣ, василаи муҳими пайванди наслҳо, робитаи гузаштаю имрӯз, эҳёи анъанаҳои зебоипарастӣ, инсондӯстӣ ва расидан ба қадри ҳаёти хушу хуррам табдил ёфтааст. қисмати фарҳангии чорабинии наврӯзӣ дар ноҳияи вахши вилояти Хатлон басо рангину хотирмон сурат гирифт. аз ҷониби кормандони бахши фарҳанги ноҳия ва ҳунармандони шинохтаи кишвар, сурудҳои дилнишине, ки тараннумгари баҳору наврӯз ва сулҳу ваҳдати поварҷои Тоҷикистони азиз буд, манзури ҳозирин карда шуд, ки рӯҳияи ҷашнии иштиёкдорону меҳмононро боз ҳам болидаву пурнишод сохтанд. дар ноҳияи Хӯросон ба муносибати ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. ҷиҳати дар сатҳи баланди фарҳангӣ истиқбол гирифтани Наврӯзи Хуҷастапай, сокинону аҳли заҳмат бахусус бонувони ноҳия аз субҳи барвақт бо омода намудани якчанд номгӯи таомҳои миллӣ машғул гардида, ҷашни Наврӯзи Хуҷастаро бо ҳама расму оинҳои некаш таҷлил намуданд. Наврасону ҷавонони мактаби санъати бачагонаи ноҳия бо навозиши карнаю сурнай субҳи наврӯзии занони ноҳияро шаҳомати идона бахшиданд. зери савту наво ва иҷрои суруди суманак ва дигар навоҳои баҳорӣ то дамидани субҳи содиқ кадбонҳои бо таҷрибаи ноҳия анъанаҳои неки наврӯзиро дар як сатҳи баланд иҷро намуданд. корвони наврӯзии ҷавонони ноҳия аз даромадгоҳ то базмгоҳи идонаи наврӯзӣ бо садоҳои дилнавози мусиқӣ аз баҳору наврӯз ба сокинони ноҳия муждаи идона мерасониданд. ҳамин тавр сокинон бо ин садо ба макони баргузории ҷашни наврӯзӣ, ки варзишгоҳи марказии ноҳия интихоб гардида буд, ворид мешуданд. тантанаҳои бошукӯҳи идона аз намоиши маҳсулоти кишоварзӣ ва маҳсули дастии ҳунармандон, инчунин дастовардҳои кормандони иdoраву ташкилотҳои давлатӣ оғоз ёфт. дар намоишгоҳи имрӯза беҳтарин намунаи хӯрокҳои миллӣ, маҳсулоти нониву қаннодӣ, шириниву кулчақандҳои лазиз ва дигар хӯришҳои баҳорӣ бо маҳорати баланди кадбонугӣ омода шуда пешниҳоди иштирокчиёну сокинони ноҳия гардид. кормандони касбу кори гуногун бо маҷмӯи дастоварду муваффақиятҳои хеш дар ин рӯзи фархунда бо фараҳмандии том ба ҳам омада Наврӯзи оламафрӯзро бо оростани хони анвои гуногуни идона бо риояи ҳама урфу анъаноти некаш истиқбол гирифтанд. дар ин рӯз шодиву нишоти ҷавонон бахусус наврасон дар базмгоҳи наврӯзии ноҳия ба хубӣ эҳсос мегардид, ки ин миллати тамаддунофар бо чунин ҷашнҳои зебои миллӣ дар фазои осоиштаи кишвар суруру шодмонӣ менамоянд. дар гӯшаҳои базмгоҳ бо дилхушиву фараҳмандӣ ҷавондухтарон рақсу сурудхонӣ карда ин пайки баҳорро бо самимияту эҳсоси баланди меҳанпарастӣ таҷлил менамуданд. хоси ин рӯзи некпай ба бар намудани сару либоси идона буда, гулдухтарон ин суннати аҷдодиро аз қадимулайём идома медиҳанд. имрӯз ҳар як ҷавондухтар бо сару либоси миллӣ, ки таҷассумгари баҳору наврӯз буд, ҷашнгоҳи сокинони ноҳияи Хӯросонро таровату нафосати баҳорӣ бахшиданд. дар қисмати тантанавии чорабинӣ намояндагон аз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон меҳмонону сокинонро аз номи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон табрику таҳният гуфта аз эҳёи анъанаҳои неки ниёгонамон дар рӯзҳои ҷашни Наврӯз ёдовар гардиданд. зикр шуд, ки дар замони соҳибистиқлолӣ баробари дигар муқаддасоти миллӣ Наврӯз мақому манзалати шоистаеро соҳиб гардида, ҳамасола мардуми шарифи Тоҷикистон сарҷаму иттифоқ ин ҷашни бузургро бо шукӯҳу шаҳомати хос таҷлил менамоянд. барномаи наврӯзии аҳли фарҳанг ва маорифи ноҳия, ки саршор аз суруду таронаҳо дар васфи баҳору Наврӯз буд, ба ҷамъомадагон ғизои маънавӣ бахшид. ҳамин тавр сокинон бо рӯҳбаландӣ дар фазои орому осоиштаи мамлакат, ки чунин иду айёмҳо бо як шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил мегардад, бо ифтихормандӣ, хурсандиву хушҳолӣ мекарданд.
дар ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ ба муносибати ҷашни наврӯзи байналмилалии чорабинии тантанавӣ доир шуд. қабл аз оғози чорабинии фарҳангӣ масъулони ноҳия ва меҳмонон аз намоиши дастовардҳои ҳунариву меҳнатии ҷамоатҳои деҳот, идораву ташкилот ва муассисаҳои таълимии ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ дидан намуданд. наврӯз аз шукӯҳмандтарин ҷашнҳои миллист, ки бо фарорасиданаш фазои рӯзгори мардуми фарҳангпарвари тоҷик пур аз шодмониву сурур мегардад. наврӯз ба унвони аввалин рӯзи офариниши табиат ёдгоре аз таърихи кӯҳани мардуми тоҷик маҳсуб меёбад. ин ҷашни бостон дар рӯзгори мо пеш аз ҳама рамзи бақои зиндагӣ, зебоӣ ва ҷавонии оламу одам аст. наврӯз чун рамзи офариниши ҳаёт, оғози тозаи зиндагӣ ва чун ҷашни таърихиву фарҳангии миллати мо бо анъана ва расму оини зиёде то замони мо расидааст. зикр шуд, ки наврӯз на танҳо ҷашни оғози сол ва эҳёи табиат, балки таконбахши андешаҳои ваҳдату сарҷамъии инсоният ва омили тақвиятдиҳандаи ифтихори миллӣ мебошад. ин ҷашни фархунда дар замони истиқлоли давлатӣ чун як унсури ҳувиятсоз дар бедорӣ ва баланд бардоштани эҳсоси худшиносии ҷомеа нақши муассир дорад. наврӯзи ҷаҳонӣ имрӯз дар ҷаҳони розҳову ниёзҳои мардум як олами дигареро аз фараҳу хушиҳо эҳё кардааст. фараҳу хушие, ки ҳамоҳанг бо осоишу ҳамбастагӣ ва ҳамдиливу саодати миллат аст. ҳамин тавр тантанаҳои ҷашни наврӯз дар майдони назди боғи фарҳангӣ фароғатӣ ба номи абдураҳмони ҷомӣ идома ёфт. зикр шуд, ки ҷаҳонишавии наврӯз мо ворисони ин ҷашни бостониро водор месозад, ки дар баробари ифтихор кардан аз ин оини дерин барои минбаъд эҳё намудану ривоҷ додани суннатҳои ахлоқиву маънавӣ ва фарҳангии он бештар кӯшиш намоем ва ҷиҳати ба аҳли башар боз ҳам беҳтар муаррифӣ намудани фазилатҳои инсонпарваронаи наврӯз пайваста саю талош варзем. гуфта шуд, ки ҷашни наврӯз ба шарофати истиқлоли давлатӣ ва сиёсати фарҳангпарваронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо тамоми хусусиятҳои таърихиву фарҳангиаш эҳё гардида, ба ҷашни маҳбубу дӯстдоштаи ҳамагон ва рамзи худшиносиву ифтихори миллӣ, ваҳдату ҳамдилии мардум ва пайванди наслҳо табдил ёфтааст. наврӯз ҷашни ваҳдату ҳамбастагӣ ва худогоҳии миллӣ мебошад. бо талошҳои пешвои миллат наврӯз мақоми байналмилалӣ гирифта, соли 2010 аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид чун ҷашни ҷаҳонӣ эътироф шуд. имрӯз наврӯз дар Тоҷикистон бо шукӯҳу шаҳомати хос таҷлил гардида, ба унсури муҳими худшиносӣ, ваҳдат ва фарҳанги миллӣ табдил ёфтааст. дар даврони истиқлоли давлатӣ анъанаҳои аслии наврӯз эҳё шуда, ба насли нав чун рамзи тамаддун ва ҳуввияти миллӣ муаррифӣ гардиданд. иброз гардид, ки наврӯз гувоҳи қадӣ аз асолати миллии тоҷикон буда, оғози корҳои нав ва тасмимҳои тозаандешиҳову тозакориҳост. наврӯз ба миллати тоҷик иртибот дошт ва бо бузургии худ ҷаҳонӣ шуд. гуфта шуд, ки ҷашни наврӯз аз эҳёи табиат, ғалабаи гармӣ бар сардӣ, баробаршавии шабу рӯз, оғози корҳои деҳқон ва ҳазорҳо амали неки дигар дарак дода, ҳамагонро ба покию меҳнатқаринӣ, ки баракати рӯзгор аст, даъват менамояд. наврӯз ҷашни таърихӣ мебошад. он нақши муҳимро дар таҳкими сулҳу субот мегузорад. анъана ва расму оинҳои он дар худ фарҳанг ва анъанаҳои волои башариро инъикос менамояд. дар қисмати дигари чорабинии фаъолон бо сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ шуданд. чорабинии наврӯзиро барномаи фарҳангии фароғатии иборат аз сурудҳои тараннумгари баҳор, наврӯз ва сулҳу дӯстӣ идома бахшид. таҷлили ҷашни наврӯзи оламафрӯз дар ноҳияи қубодиён бо корҳои созандагиву бунёдкорӣ истиқбол гирифта шуд. бо шукргузорӣ аз истиқлолияти давлатӣ ва дар арафаи таҷлили ҷашни наврӯзи хуҷасапай дар деҳаҳои чимпуштии 1 ва чимпуштии 2 ҷамоати деҳоти Заркамари ноҳияи Қубодиён 2 пули мошингузар ва одамгузар мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. ин иқдом бо саҳми сокинони маҳаллӣ амалӣ гардида, намунаи равшани ваҳдату ҳамбастагӣ ва иштироки фаъолонаи ҷомеа дар ободии ватан мебошад. дар маросими
افتتاح تاکید شد که بنیاد انشاءات مذکور امکانیت می‌دهد که رفت و آمد ماشین‌ها و پیاده‌گردان آسان‌تر و به‌خطر گردد. همچنین بر رشد اقتصادی دهات دوردست مساعدت نماید. مورد قید است که بنیاد این پل‌ها با دستگیری صاحبکاران محلی از جانب ساکنان دهه‌ها امکان پذیر گردید. این تشبث نمونه عبرت بخش است برای دیگر جماعت‌ها و دهات ناحیه که با متحدی و دستگیری همدیگر می‌توانند کارهای بزرگی را انجام دهند و در آبادی وطن عزیزمان سهمگزار باشند. با قناعتمندی کامل از دستاوردهای استقلالیت دولتی و در عرفه استقبال شایسته از نوروز خجسته در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 34 ناحیه قبادیان که به احتیاجات و افزایش شماره خوانندگان وابسته است 4 صنفخانه ایلاوگی مورد استفاده قرار داده شد. بنیاد صنفخانه‌های ایلاوگی امکانیت می‌دهد که خوانندگان در شرایط معاصر و با صفت تحصیل نموده دانش‌های خود را صیقل دهند و در آینده برای پیشرفت وطن عزیزمان سهمگزار باشند. همچنین در این روز در مرکز ناحیه قبادیان میدان خرد فوتبال مورد استفاده قرار داده شد. طور اطلاع داده شد انشاءات مذکور از جانب صاحبکار محلی با افتخار جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان با جلب زیاده از 20 نفر ساختمانچیان محلی ساخته شده است. این انشاءات ورزشی در مرکز ناحیه تنها برای بازی فوتبال پیش بینی گردیده دارای بهترین شرایط می باشد. میدانچه خرد بازی فوتبال در ناحیه با طرح زیبا و زمانوی و جوابگو به طلبات ساختمانی بنیاد گردیده در آن 35 عدد تجهیزات خرد و بزرگی روشنیدهی نصب کرده شده است. در جامعه دهات قیقباد ناحیه قبادیان باشد با افتخار نوروز خجسته با شکرگزاری از دستاوردهای استقلالیت دولتی مرکز سودای دوشونه با امکانیت‌ها و تکنولوژی معاصر مورد استفاده قرار داده شد. این مرکز سودا با طرح زمانوی و جوابگو به طلبات روز ساخته شده برای فراهم آوردن شرایط مساعد به صاحبکاران و قانع گرداندن طلبات خریداران روانه شده است. در ادامه تنتنه‌های جشنی در ورزشگاه مرکزی ناحیه قبادیان تنتنه با شکوه نوروزی برگزار گردید. این چهاربینی با شکوه که با رعایت آیین‌های نک اجدادی و سنت‌های ملی نوروزی آراسته شده بود با اشتراک وسیع جماعت‌های شهرک و دهات، اهل جماعتچگی، کارمندان تشکیلات و مؤسسه‌های ناحیه و مهمانان جریان گرفت. جشن نوروز این تنها یک روز تاریخی نیست بلکه تجسم هزاران سال فرهنگ و تمدن آریایی، رمز احیای طبیعت و آغاز امیدهای نو است. نوروز در دل هر یک فرد تاجیک بلکه در قلب هر یک انسان آریایی تبار جای دارد و با فرارسی آن جهان به یک صحنه پر از شادی و سرور تبدیل می‌یابد. چهاربینی نوروزی با سخنرانی نماینده حکومت جمهوری تاجیکستان برگزار گردید که در سخنرانی اهمیت جشن نوروز همچون رمز وحدت و یگانگی، احیای طبیعت و امید فردای درخشان تاکید گردید. سپس برنامه رنگین فرهنگی که از سرود و ترانه‌های دلنشین حافظان، رقص‌های جذاب و انسامبل‌های هنری و نمایش صحنه‌های جالب مردمی عبارت بود با اشتراکچیان لذت بی‌اندازه بخشید. طبیبان و کارمندان مؤسسه دولتی مجمع تندرستی دوستی تاجیکستان و ازبکستان واقع در ناحیه قبادیان ولایت ختلان نوروز بین‌المللی را جشن گرفتند. کارمندان این مؤسسه طبی بهر تبریکات یکدیگر به هم آمده خوان زیبای نوروزی آراستند. در دسترخوان ایدانه با رعایت تمام عنعنه و رسوم‌های مردمی، طعام و هنرهای خلقی را به نمایش گذاشته ثابت ساختند که آنها دست به کار و مهنت دوست هستند. همه انواع گذاشته شده همچون رمز نوروز و بهار، تراوت زندگی و احیای طبیعت بوده زیب دهنده میدان جشنی بود. طور پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان گفتند نوروز در تاجیکستان به شرافت استقلالیت دولتی احیا گردید، شکوه و شهامت تازه پیدا کرد و به یکی از جشن‌های بزرگ و مقدس ملی مردم تاجیک تبدیل یافت. محض همین است که در هر گوشه و کنار مملکتمان این جشن اجدادی با شکوه و شهامت خاصه تجلیل کرده می شود. همچنین در مجمع تندرستی دوستی تاجیکستان و ازبکستان میان کارمندان آزمون خوانی نوروزی دایر کرده شد. طبیبان با ذوق بلند و مهارت خاصه و استفاده از محصولات گوناگون طبیعی که اکثریت آن بهاری بود، طعام‌های ملی، خورش و شیرینی‌ها آماده نموده با نظرداشت عنعنه‌های نوروزی و هفت سین و هفت شین خوانی ایدانه آراستند. نوروز با آب و خاک، مرز و بوم و روح تمدن‌ساز نیاگان ما پیوندی ازلی داشته. رسم و آیین‌های آن رمزهای دارد که از زمان‌های باستانی تا امروز روزگار مردم فرهنگی و آبادگر و انسان دوست و تحملگرای ما
онҳоро ҳамроҳӣ мекунанд. наврӯз бо асолати худ исбот мекунад ки гузаштагони мо мардумони донишманд ва аз гардиши осмону моҳу ситораҳо воқиф буданд. дар охир ғолибони озмуни дохили муассисавӣ оид ба оростани беҳтарин хони наврӯзӣ муайян карда шуда аз ҷониби маҷмӯаи тандурустӣ дӯстии тоҷикистону ӯзбекистон ба онҳо диплом ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. ҷашни наврӯз аз қадимтарин ва густурдатарин идҳои мардумони ориёйтабор ба ҳисоб рафта умри беш аз 6000 сола дорад. наврӯз худ анъанаи рӯзи навро дошта дар аввали соли нави хуршедӣ таҷлил карда мешавад. наврӯз ҷашни фарорасии баҳори нозанин, зиндашавии табиат, оғози корҳои деҳқонӣ, айёми баробаршавии шабу рӯз буда аз соли 2010 инҷониб унвони байналмилалиро ба худ касб намудааст. сокинони ҷамоати деҳоти пахтаободи ноҳияи шаҳри Туз наврӯзи байналмилалиро бо риояи урфу анъанаҳои хосаш дар сатҳи баланд самимона истиқбол намуданд. ба хотири дар сатҳи баланди фарҳангию риояи ҳама анъанаҳои неки баҳору наврӯз истиқбол гирифтани ин ҷашни байналмилалӣ сокинони ҷамоати мазкур бахусус бонувону гулдухтарон бо пешниҳоди намунаи дастовардҳои худ оростани хони пурнозу неъмати наврӯзӣ хусусан ҳафсину ҳафшин ки инъикосгари расму оинҳои ниёгонамон мебошад ба тамошо гузоштанд. дар намоишгоҳи идона беҳтарин намунаҳои ҳунарии косибию дуредгарӣ, кишоварзӣ, оҳангариву гулдӯзиҳои занону бонувон бори дигар собит месохт ки мардуми тоҷик аз азал ба ҳунару ҳунармандӣ шавқи баланд доранду дар ин ҷода муваффақ мебошанд. зимни баромади худ масъулин изҳор доштанд ки ҷаҳонишавии наврӯз мо ворисони ин ҷашни зебою ҳумоюни аҷдодиро водор месозад ки дар баробари ифтихор кардан инчунин барои минбаъд дар сатҳи баланд таҷлил ва эҳё намудани суннатҳои ахлоқиву маънавӣ ва фарҳангию миллии он иқдомҳои бештар намоем ва ба аҳли олам ҷиҳати муаррифӣ намудани фазилатҳои волои инсондӯстонаи он пайваста азму талош намоем. наврӯз бо обу хок, марзу бум ва рӯҳи тамаддунсози ниёгони мо пайванди азалӣ дошта расму оинҳои он рамзҳое доранд ки аз замонҳои бостон то имрӯз рӯзгори мардуми фарҳангиву ободгар ва инсондӯсту таҳаммулгарои моро ҳамроҳӣ мекунад. дар қисмати дигари чорабинӣ ба як зумра фаъолон аз ҷониби масъулин барои саҳми арзанда гузоштан дар рушду пешрафти маҳалли зисти худ бо сипосномаҳо ва тӯҳфаҳои идона қадршиносӣ карда шуданд. дар фарҷом барномаи рангини пурмуҳтавои фарҳангӣ ки аз ҷониби аҳли фарҳангу ҳунар таҳия гардида буд ба чорабинии таровати дигар бахшида иштирокдорон бо намоиш додани саҳнаҳои гуногуни фарҳангӣ бори дигар собит намуданд ки миллати тоҷик дар даврони пойдории истиқлолияти давлатӣ сол то сол расму анъанаҳои пешинаи миллии худро аз нав эҳё намуда заҳматҳои гузаштагони худро қадр мекунанд. ҳамин тариқ ба хотири болидарӯҳии сокинон рақсу таронаҳои дилошуби наврӯзӣ пешкаш гардид ки ҳамагон дар ҳар гӯшаи идгоҳ шодиву нишод ва хушҳолӣ мекарданд. истиқбол аз фасли зебои сол баҳори нозанин ва наврӯзи ҷаҳониро раёсат устодон ва донишҷӯёни муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии ноҳияи ёвон бо риояи расму оин баргузор намудани чорабинии фарҳангӣ оростани дастархони пур аз нозу неъмат ва суннатҳои хоси ин ҷашни миллӣ бо омодагии ҳамаҷониба ҷашн гирифтанд. гуфта шуд ки наврӯз бузургтарин ҷашни миллии ниёгони мо ба ҳисоб рафта дорои таърихи ҳазорсолаҳо мебошад. наврӯз пайвандгари насли имрӯз бо расму оин, арзишҳои эстетикӣ, меҳру садоқат ва анъанаҳои ниёгон мебошад. ҷашни наврӯз аз қадимтарин ва бузургтарин идҳои мардумони ориёитабор буда умри дарози беш аз 6000 сола дорад. тавре ки аз номи он бармеояд наврӯз рӯзи нав маънӣ дошта дар аввали соли нави хуршедӣ ба истиқболи соли нав баргузор мешавад. наврӯз ҷашни фарорасии баҳори нозанин, зиндашавии табиат, оғози корҳои кишоварзӣ ва боғдорӣ, айёми баробаршавии шабу рӯз дар баҳор мебошад. наврӯз ҷашнест тамоми олами табииро зинда менамояд ва деҳқонон дар ин моҳ ба кишт кардан оғоз менамоянд. аз нигоҳи ҳисоби ситорашиносӣ мувофиқи сарчашмаҳои таърихӣ наврӯзро дар аввали моҳи фарвардин ҷашн мегиранд. муҳимтар аз ҳама сокинони шаҳру ноҳияҳои мамлакат фарорасии ин ҷашни миллиро бо амалҳои тозакорию ниҳолшинонӣ, тадбирҳои ободкорию созандагӣ ва дастовардҳои назаррас истиқбол менамоянд.
در روز نوروز جهانی همه سرجم آمده خوشنودی و خرسندی می نمایند. از صوت و نوای دلنشین و راهاندازی چاره‌بینی فرهنگی برمی آید که استادان و دانشجویان مؤسسه دولتی تعلیمی کالج طبی ناحیه یوون نوروز عالم افروز را خوش و خاطرمان جشن گرفتند. ساکنان مهنتخرین ناحیه باباجان غفورов ҷашни наврӯзро бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил намуданд. ин ноҳия ки яке аз калонтарин ноҳия дар кишвар маҳсуб меёбад, шуғли асосии мардумонаш асосан кишоварзӣ буда, ҳар порша заминро самаранок истифода мебаранд ва омадани баҳору наврӯзи хуҷастапайро оғози кишту кори баҳорӣ, дигаргуниҳои рӯзгор ва ҳамчун фасли файзу баракат интизор мешаванд. пиру барно кормандони касбу кори гуногуни ноҳияи бобоҷон ғафуров имсол наврӯзи ҷаҳониро дар варзишгоҳи ҷамоати деҳоти исфисор таҷлил намуданд. дар макони баргузории чорабиниҳои наврӯзӣ хуҷастапай намоиши маҳсули бонувони ҳунармандони ноҳия гулдӯзӣ, кашидадӯзӣ, қуроқдӯзӣ, сабадбофӣ, ороиши дастурхони идона бо риояи анъанаҳои миллии наврӯзӣ, ҳафтсину ҳафтшин, кулчақанду намудҳои гуногуни маҳсулоти нонӣ, ҳавлову кулчақанд, асалу қанду набот ва маҳсулоти истеҳсоли корхонаҳои саноати сабук ва хӯрокаи ноҳияи бобоҷон ғафуров ба намоиш гузошта шуд. чун анъанаи наврӯзӣ модарони рӯзгордида сумалаку оши палов омода намуданд. наврасону ҷавонон бошанд ба бозиҳои наврӯзӣ ва шеру сурудхонӣ банд буданд. ҳамчунин дар ин рӯзи фархунда ба 12 нафар собиқадорони соҳаҳои хоҷагии халқ тӯҳфа тақдим карда шуд. дар майдони варзишии ҷамоати деҳоти исфисори ноҳия ки бо ғунҷоиши 7000 нафар фаъолият дорад, дар як қисми он варзишгарон маҳорати худро нишон дода, дар қисми дигари он бошад хӯрокҳои миллии наврӯзӣ омода карданд. наврӯз дар сарнавишти миллати мо ва тамоми меросбарони ин ганҷинаи бебаҳои бостонӣ нақши барҷаста дорад, ҳамчун падидаи нотакрори фарҳангиву тамаддунӣ дар айни замон ҷаҳонишуда таи ҳазорсолаҳо инсонҳоро ба таҳаммулгароиву ҳамдигарфаҳмӣ, ваҳдату дӯстӣ, созандагию офарандагӣ барои эҷод ва бунёди зиндагии беҳтар дуст доштани ҳаёт ва табиат ҳидоят кардааст. сипас намояндаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз номи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон сокинони ноҳияи бобоҷон ғафуровро бо наврӯзи байналмилалии фарорасида табрик намуда, илова кард ки тоҷикистони соҳиби истиқлоли мо ва мардуми покниҳуду фарҳангпарвари он меросбари ҳақиқии ин ҷашни оламгир эътироф шуданд, зеро тамоми суннату оинҳои инсонпарваронаи наврӯз маҳз дар сарзамини аҷдодии мо ва дар тамоми қаламрави кишвари биҳиштосоямон поку беолоиш ҳифз гардиданд. бо ишора ба суннатҳои ҷаҳонӣ ин ҷашни ниёгон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон таъкид намуданд ки наврӯз дар ватани маҳбубамон тоҷикистон на танҳо ҳамчун ҷашни фарҳангию мардумӣ, балки ба сифати суннати муҳими эҳёи табиат ва талош барои фаровонӣ азизу гиромӣ дониста мешавад. яъне наврӯз ҷашни пайванди инсон бо табиат буда, одамонро ба амалҳои созандагию ободгарона талқин мекунад ва ба онҳо илҳому нерӯ мебахшад. ин аст ки мардуми заҳматпешаи мо баъд аз ҷашни сада ва дар арафаи наврӯз тибқи анъанаи гузаштагонамон омодагиро ба корҳои бунёдкорӣ аз ҷумла кишоварзӣ ва ниҳолшинонӣ вусъат мебахшанд. пешвои муаззами миллат дар мавриди мақоми наврӯз ва суннату анъанаҳои он дар сарнавишти миллати тоҷик чунин таъкид намуданд: наврӯз барои мо баробар бо рӯзи истиқлоли давлатӣ бисёр азизу гиромӣ мебошад, зеро маҳз ба шарофати истиқлолу озодӣ мо оину суннатҳои деринаи миллии худ аз ҷумла наврӯзро эҳё намудем. сипас бо омадани маликаи наврӯз барномаи театри кунонидашудаи аҳли фарҳанги ноҳия пешкаши иштирокдорони тантанаҳои наврӯзии ноҳияи бобоҷон ғафуров гардонида шуд. сокинони шаҳру диёти конибодон бо шукронаи давлати соҳиби истиқлол, ваҳдати миллӣ, раванди бо суръати маъракаи бунёдкориву созандагӣ ва гиромидошти суннатҳои неки аҷдодӣ, арҷгузорӣ ва ифтихор аз ин мероси бузурги миллӣ наврӯзи байналмилалиро истиқбол ва ҷашн гирифтанд. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр баҳри
дар сатҳи баланд баргузор намудани тантанаҳои наврӯзӣ барномаи васеъу пурмаънӣ тарҳрезӣ намуд. Чун таомули ин иди аҷдодӣ ҳамагон баъди чанд рӯзи омодагиҳо ва тозаву покиза намудани манзилу макону маҳалли зист ва иштирок дар корҳои ободонӣ ки аз суннатҳои асосии наврӯзист ба идгоҳҳо баромаданд. Ин ҷашни бузурги миллӣ ва ҷаҳонӣ дар баробари некию накӯкорӣ, рӯшноӣ, оғози корҳои деҳқону кишту кори баҳорӣ, ҳидоятгари амалҳои хайрхоҳӣ ва ободкорию созандагист. Субҳи наврӯзӣ шаҳри бостонии Канд бо садои карнаю сурнай ва суруду таронаҳои баҳорӣ оғоз гардид. Чун ҳамешагӣ сокинони шаҳр ба идгоҳи асосӣ боғи фарҳангию фароғатии Истиқлол ки бо рамзҳои давлатӣ, парчамҳои рангоранги идона, шиору овезаҳои тараннумгари Наврӯз оро дода шуда буд, ташриф оварда аз намоиши ҳунарҳои халқӣ маҳсулидастони пазандагону қаннодони шаҳр барномаи консертии саршори шукронаи баҳору Наврӯз, табиати зебову осмони соф ва эҳсосоти наҷиби айёми шукуфоӣ бо иштироки санъаткорони диёр лаззат бурданд. дар даромадгоҳи наврӯзгоҳи асосӣ дар растаю хаймаҳои идонии намояндагони ҷамоатҳои шаҳраку деҳот ва корхонаву муассисаҳо бо риояи анъанаҳои миллӣ, суфраҳои наврӯзии ҳафтсину ҳафтчин ва таомҳои миллии хоси Наврӯз, шириниҳои миллӣ, сумалак, маҳсулоти соҳаҳои саноату кишоварзӣ, ҳунарҳои мардумӣ аз қабили қолинбофӣ, бофандагӣ, сӯзанидӯзӣ, кулолгарӣ, зардӯзӣ, қуроқдӯзӣ ва гаҳворасозӣ ба намоиш гузошта шуда буданд. мардум дар гӯшаву канори наврӯзгоҳ бо савту тарона, иҷрои суннатҳои наврӯзӣ ва намоиши санъати пурғановати миллии Тоҷикистони соҳиби истиқлол, меҳнати бунёдкорона ва пуршарафи мардуми он, фазои осудаву ороми ватани маҳбуб ва орзуву ормонҳои миллати кӯҳанбунёди тоҷикро ситоиш мекарданд. зимни муборакбодиҳои самимона аз ҷумла таъкид гардид ки Наврӯз аз ҷашнҳои кӯҳани тоҷикон маҳсуб ёфта дар солҳои соҳиби истиқлолӣ суннатҳои хосаи наврӯзӣ эҳё гардида, маҳз бо талошҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, Наврӯз дубора дар сархати ҷашнҳои миллии тоҷикон қарор гирифт ва ба ҷашну сурури умумимиллӣ табдил ёфт. ҳамагон дар маҳфили наврӯзӣ умеду нияти барору баракати корҳои ободониву созандагиро аз Наврӯзи фархундапай мекарданд. ин орзу таманниёти ҳамагон дар барномаи рангину пурмуҳтавои театрию ҳунарӣ низ таҷассум ёфт. саҳнаҳои бедор шудани табиат, хандаҳои кӯдакону наврасон, шодию фараҳ аз расидани рӯзи нав, рамзи баҳору таманниёти бобои деҳқон ифода ёфт. ҳамчунин саҳнаҳои Наврӯзи ҷамшедӣ, таронаҳо дар васфи баҳору Наврӯз бо иштироки дастаҳои ҳунарии шаҳр таҷассумгари нияту орзуву омоли сокинони Канди Бостонӣ баҳри шукуфоӣ буд. сокинони сарбаланду зафарманди ноҳияи Зафаробод низ дар баробари мардуми Тоҷикистони азиз ҷашни хуҷаставу фархунда Наврӯзи байналмилалиро дар фазои сулҳу ваҳдати комил, суботи сиёсиву самимияти хоса таҷлил намуданд. қабл аз оғози тантанаи Наврӯзӣ бо иштироки намояндагони ҳукумати ҷумҳурӣ, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят дар доираи иқдомҳои созандагӣ ва бунёдкорӣ ба истиқболи 35-умин солгарди истиқлолияти давлатӣ ва Наврӯзи хуҷастапай дар боғи фарҳангӣ ба номи Садриддин Айнии ноҳия аз ҳисоби маблағҳои бюҷети маҳаллӣ воситаҳои муосири бозиҳои мухталифи аттраксионӣ мавриди баҳрабардории умум қарор дода шуд ки имкони истироҳату фароғат ва дилхушии сокинону меҳмонон мин ҷумла хурдсолонро бештару беҳтар менамояд. дар ин баробар дар ҷамоати Ҳамид Алиев маркази хизматрасонии Файз иборат аз ду ошона, дар қабати аввал маркази фурӯши масолиҳи сохтмонӣ ва дар ошонаи дуюм базмгоҳи хуштарҳу замонавӣ барои баргузории тӯю маъракаҳо мавриди истифода қарор дода шуд. Тантанаи Наврӯзӣ дар варзишгоҳи ноҳия бо шукӯҳу шаомати хос ва рӯҳияи баланду идона идома ёфт. дар ҳар кунҷу канори базмгоҳ суруру шодӣ, лабханди баҳориву таби болидаи хурду калон ва тантанаи Наврӯзӣ нуру зиё, шодиву фараҳро афзудаву сафобахшӣ менамуд. имрӯз шоистаи ифтихори мардуми сарбаланди тоҷик аст ки Наврӯзи ориёӣ ҳамчун падидаи иҷтимоиву фарҳангӣ, ҷашни кӯҳанбунёди миллӣ, ибтидои тозакориву созандагӣ ки бо ибтикори пешвои миллат президенти кишвар ҳамчун ҷашни байналмилал эътироф гардид, бо шукӯҳу шаомати хоса ҷашн гирифта мешавад.
намояндаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон низ зимни баёни табрикотии наврӯзӣ изҳор намуд ки шинохти манзалати наврӯз дар раванди ташаккули маданияти умумибашарӣ мавқеи хоса касб намуда омили шинохти миллату давлати мо дар ақсои олам гардид. базми идонаи наврӯзиро барномаи фарҳангии аҳли ҳунари ноҳия шукӯҳу шаҳомати хоса бахшида таҳти танини суруду оҳангҳои ҳунармандон ҳозирин шодиву хурсандӣ намуданд ки аз шукӯҳи идгоҳи наврӯзӣ шаҳомату нусрати наврӯз мужда медод. бигзор наврӯз оғози амалишавии орзуҳо, дастовардҳо, мавсими меҳру вафо, сарчашмаи зиндагии осудаву ором ва босаодату бомароми аҳли сарзамин бошад. сокинону кормандони касбу кори гуногуни ноҳияи мастчоҳ наврӯзи байналмилалиро бо шукӯҳу шаҳомати беандоза ва дастовардҳои беназири сол таҷлил намуданд. дар намоиши идона ва барномаи консертӣ ки дар боғи фарҳангиву фароғатии тоҷикистон ва қасри фарҳанги ноҳия баргузор шуд, намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи мастчоҳ, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти суғд, меҳмонон аз ҷумҳурии ӯзбекистон, кормандони касбу кори гуногун ва сокинони ноҳия иштирок намуда наврӯзи оламафрӯзро дар сатҳи баланд истиқбол намуданд. дар ин рӯз саҳни боғи фарҳангу фароғатии ноҳия қабои идона дошта дастоварди корхонаҳои саноатӣ, хӯрокҳои миллӣ, ҳунарҳои мардумӣ, дастовардҳои соҳаи кишоварзӣ, варзиш ва маориф ба намоиш гузошта шуд. сокинону меҳмонон аз ҳунари волои дузандагию сабадбофӣ, гулдузию табақсозӣ ва оҳангарию ҳунармандони ноҳия шинос шуданд. дар гӯшаи дигар аз ҷониби сокинону кормандони касбу кори гуногуни ҷамоатҳои деҳоти ноҳия хӯрокҳои хоси наврӯзи байналмилалӣ аз қабили суманак, ҳафсину ҳафшин ва дигар таомҳои баҳорӣ пешниҳод гардиданд. намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия аз дастовардҳои сокинону хонандагон, варзишгарон ва намоиши сунъатҳои хоси наврӯзӣ, сару либоси миллӣ, ҳунарҳои мардумӣ диданд карданд. дар гӯшаи дигар занону бонувони чирадасти ноҳия ҳунарҳои дастиро муаррифӣ намуданд. хони наврӯзӣ ки бо анвои гуногуни хӯрданӣ, шириниву кӯчақандҳои болаззат ва чун анъана ташкили ҳафтсину ҳафшин густурда шуда буд, аз заҳматҳои софдилонаи сокинони ноҳия ва фаровонии маҳсулот дар мамлакат башорат медод. мақсади асосии таҷлили бошукӯҳи ҳадафманди наврӯз таҷассуми гиромидошти муқаддасот, суннату анъана ва фарҳангу тамаддуни қадимаи миллати тоҷик буда марҳилаҳои ташаккули таърихии он ба ҳайси сармояи маънавии миллати тоҷик ва оини баргузидаи башарият, ҷашни эҳёи табиату оғози соли нав, шодиву сурури ҳамагонӣ, бузургдошти дӯстию бародарӣ ва ваҳдату якпорчагӣ, суннату оинҳои мардумӣ, орзую ормонҳои умумихалқӣ ва арзишҳои дунявӣ дар ҳамоҳангӣ бо рисолати шодиофаринии наврӯз маҳсуб меёбад. аз сарчашмаҳои таърихӣ бармеояд ки бо фаро расидани ҷашни наврӯзи ҷаҳонӣ мавсими кишту кор оғоз меёбад ва марди деҳқон техникаи кишоварзиро омода менамояд ва барои коштани донаи умед ба саҳро мебарояд. сокинони ноҳияи мастчоҳ ки ба кишоварзӣ ва боғдорӣ машғуланд, баъди ҷашн гирифтани наврӯзи байналмилалӣ ба кишту кори баҳорӣ омодагӣ мегиранд. чун анъанаи хос ва неки наврӯзӣ миёни ҷавонон мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ аз ҷумла гӯштини миллӣ, бандкашӣ ва ғайра ташкил карда шуд. пеш аз оғози барномаи рангини консертӣ намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия иштирокдоронро ба ин ҷашни бостонӣ табрику таҳният намуда таъкид карданд ки мантиқу фалсафа ва моҳияту ҳикмати наврӯз аз донишу хират, меҳру муҳаббат, сулҳу субот ва шодию нишод иборат буда дар тӯли ҳазорсолаҳо барои мардуми мо ҳамчун омили муттаҳидкунанда хизмат кардааст. намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон зимни суханронӣ таъкид карданд ки ҷашни наврӯзи байналмилалӣ яке аз маросимҳои писандидаи ҷаҳониён буда бо сифатҳои башардӯстонааш аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳамчун дастоварди камназири фарҳангӣ умумиинсонӣ пазируфта шудааст ва бо хусусиятҳои писандидааш ки некиву накӯкорӣ, хуррамию хушҳолӣ, шодмониву нишод ва саодату пирӯзиро талқин мекунад машҳури олам аст. барои болидарӯҳии иштирокдорон сазовор ва хубу хотирмон ҷашн гирифтани наврӯзи байналмилалӣ аз ҷониби аҳли фарҳанги ноҳия барномаи ҷолиби театркунандашуда пешниҳод гардид. ба наврӯзгоҳи имсолаи сокинони ҷамоати деҳоти ёрии шаҳри панҷакен ки варзишгоҳи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 9 интихоб гардида буд, аз тариқи дарвозаи рамзӣ ҳазорон нафар сокинон ва меҳмонон ворид шуда ба тантанаҳои наврӯзӣ мепайвастанд ва ҳамдигарро бо фарорасии ин ҷашни миллӣ ва ҷаҳонӣ шодбош мегуфтанд.
دسترخوان نوروزی محله‌های دهه و تشکیلات مؤسسه‌های تعلیمی را در رسته‌های ایدانه نمونه هنرهای مردمی، طعام‌های ملی از جمله رمز نوروز، هفسین و هفشین آرا می‌دادند و بانوان همه لباس‌های اطلس و ادرس و چکم به بر نموده بودند و از هر گوشه صدای موسیقی و سرود به گوش می‌رسید. نوروز عجم در دهه یوری از زمان قدیم تا به امروز چون نشانه احترام به فرهنگ بزرگ نیاگان باقی مانده. همساله دوام 3 روز در فضای ایدانه با اشتراک کل ساکنان دهه جشن گرفته می شود. امروز نیز نوروز عالم افروز در دهه یوری با شکوه و شهامت تاریخی تجلیل گردیده. ساکنان دهه را در فضای ایدانه جمع آورد. مهمانان از گوشه‌های نمایش عمل دست هنرهای مردمی، محصولات کشاورزی، خوراک‌های ملی و مشق‌های ورزشی به مانند گوشتین ملی، بندکشی و دیگر اوین‌های نوروزی دیده نمودند. در قسمت تنتنوی چورابینی تاکید شد که با فرموده پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان بر حق تاجیکستان صاحب استقلال ما و مردم پاک‌نهاد و فرهنگ پرور آن میراثبر حقیقی این جشن عالمگیر اعتراف شدند، زیرا تمام سنت و آیین‌های انسانگرانه نوروز محض در سرزمین اجدادی ما و در تمام قلمرو کشور بیشتاسایمان پاک و بی‌آلایش حفظ گردیده است. یعنی تاجیکستان محبوب ما واقعا وطن اصلی نوروز است. گفته شد که ساکنان جماعت دهات یوری چون دیگر مردم کشور این جشن ملی و جهانی را با دستاوردها در همه ساحه‌های اقتصادی، وسعت کشت و کار و آبادکاری و سبزگردانی با روح بالیده و شکرگزاری از صلح و ثبات کشور تجلیل می‌نمایند. برنامه فرهنگی این جشن کهن با اشتراک هنرمندان و هوسکاران محلی با تنتنه‌های نوروزی حسنی تازه ضم نمود. همه گونه شادی و سرود ساکنان تا پاس شب ادامه یافت. ساکنان جماعت دهاتی ریگر شهر ترسونزاده جشن بین المللی نوروز را با افتخار و سربلندی و شکرگزاری از فضای تنج و آسایشته مملکت تجلیل نمودند. باشندگان جماعت در بزمگاه نوروزی با هم آمده با فرح و خوشحالی این جشن اجدادی را به همدیگر تبریک می گفتند. به مناسبت جشن نوروز دسترخوان ایدانه با انواع هفتسین و هفتچین، سومنک، طعام‌های ملی و شیرینی و کلچه‌قندهای آماده نموده زنان و بانوان آراسته شده، گلدختران در تن لباس‌های ملی ایدانه به بر نموده عنعنه و سنت‌های این جشن تاریخی و فرهنگی خلق تاجیک را نمایش دادند. این جشن نقدم در زمان صاحب استقلالی کشور عزیزمان با مضمون‌های تازه به تازه باز هم غنی‌تر گردیده است. نتیجه وحدت و ثبات کامل، آزادی و صاحب استقلالی بود که با تلاش‌های پیگیرانه سرور دولت و کشورهای حوزه تمدن نوروز امکانیت فراهم آمد تا این جشن با تاریخ بیش از 6000 ساله‌اش مقام بین المللی گیرد. امروز نوروز با تاریخ قدیمیش به جهانیان معرفی گردیده، عالمیان تاجیکستان را همچون وطن نوروز اعتراف نمودند و این جشن حالا به جزئی تمدن بشری تبدیل یافته است. نوروز جشن است که دلها را به هم می پیوندد، محبت را زیاد می کند و مردم را به سوی یک زندگی پرسعادت راهنمایی می کند. برنامه فرهنگی که از جانب خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی جماعت و اهل هنر و صنعت پیشنهاد حاضرین شد، با تجلیل جشن نوروز شکوه تازه ضم نمود. مرکز و دهات ناحیه سنگوار را شعار و آویزه‌های ترغیب کننده نوروز و بهار زیب و زینت بخشیده است. ساکنان ناحیه سنگوار با مقصد در سطح بلند تجلیل نمودن جشن نوروز بین المللی که تاریخ بیش از 6000 ساله و عنعنه‌های انسان دوستانه دارد سرجم شده، این جشن باستانی را با رکن‌های خاصش استقبال نمودند. همگان با چهره بالیده و قلب پاک و ظاهری تازه کنار هم نوروز جهانی را جشن گرفتند. در این روز چون عنعنه خاص نوروزی از جانب زنان هنرمند و کدبانوهای ناحیه خوراک‌های ملی آماده کرده شده به نمایش گذاشته شد. نمایندگان حکومت جمهوری تاجیکستان از خوان ایدانه و نمایش هنرهای مردمی که در سطح بلند تشکیل شده بود دیدن کرده به هنر و مهارت زنان و جوان دختران این ناحیه دوردست بهای بلند دادند. خوان آراسته ساکنان از خوراک و عنعنه‌های منسوب به جشن نوروز عبارت بود. بانوان ناحیه تاکید میکنند که آنها همه ساله برای در سطح بلند تجلیل نمودن جشن نوروز بین المللی خوراک‌های ملی پخته به این واسطه رسم و آیین و عنعنه‌های این جشن پرحکمت را در قلب جوانان جای نموده آنها را برای پاس داشتن ارزش‌های ملی راهنمون می‌سازند. جوان دختران آماده کردن خوراک‌های ملی را از مادران و شخصان
калонсол омӯхта онҳо низ аз ӯҳдаи пухтани хӯрокҳои наврӯзӣ ба хубӣ мебароянд. хушбахтона бо дастгирии ҳукумати мамлакат дар ноҳия курсҳои омӯзишӣ ташкил карда шуда шумораи зиёди занон ва духтарони хонашин ба курсҳои омӯзишӣ ба хусус дӯзандагӣ ва пазандагӣ ҷалб карда шуда соҳиби касб гардиданд. таомҳои миллӣ ва ҳунарҳои халқие ки дар ҷашни наврӯзӣ ба намоиш гузошта шудааст ҳама маҳсули дастони бонувони ҳунарманди ноҳия мебошанд. ҷашнгоҳ ба тамоми унсурҳои ҷашни наврӯз аз қабили дастурхони наврӯзӣ, гӯшаҳои таомҳои миллӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, намоиши бозиҳои варзишӣ, базми шеъру суруд ва дастовардҳо оро ёфта буд. ташкили мусобиқаҳои варзишӣ бо иштироки ҷавонон аз қабили гӯштини миллӣ, тенниси рӯи миз, шашкаву шоҳмотбозӣ ва бандкашӣ ки яке аз рукнҳои наврӯзӣ мебошад, ба тантанаҳои идона шаҳомати хос зам намуд. бояд гуфт ки ҷавонони ноҳияи Сангвор сол ба сол ба варзиш ва обутоби бадан бештар машғул шуда дар мусобиқаҳои ноҳиявӣ, ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ иштирок мекунанд. намояндагон зимни суханронӣ сокинони ноҳияи Сангворро ба ҷашни наврӯзи байналмилалӣ ва фарорасии баҳори хуҷастапай табрик намуда онҳоро ба оқилона истифода бурдани замин ва вусъат бахшидани кишти баҳорӣ ҳидоят намуданд. таъкид карда шуд ки ҷашни наврӯзи байналмилалӣ ҳикмати бузурги фалсафӣ дорад. яке аз ҳикматҳои накӯи фалсафӣ ин ҷашни аҷдодӣ, сарҷамъӣ, муттаҳидӣ ва аз қалбҳо дур кардани кинаву бадбинӣ ба ҳисоб меравад. ҷашни наврӯз ба сифати ҷашни муттаҳидкунандаи инсонҳо на танҳо дар солҳои истиқлолияти давлатӣ аз нав эҳё гардид, балки мақоми байналмилалиро соҳиб гашт. бо мақсади хотирмон таҷлил намудани ҷашни наврӯзи байналмилалӣ барномаи консертӣ намоиш дода шуд ки дар он санъаткорон бо замзама кардани шеъру таронаҳои тараннумгари наврӯзу баҳор қалби тамошобинонро шод намуданд ва онҳо канори ҳам рақсу шодӣ ва фараҳмандӣ карданд. Нуриддини Қурбон, Саъдулло Ятимов аз ноҳияи Сангвор барои барномаи ахбор. расидани баҳору наврӯз марказ ва ҷамоату деҳоти ноҳияи Ёмонро низ шукӯҳи дигар бахшид. сокинон аз ин ҷашни бузурги гузаштаи пурифтихори худ бо саҳм гузоштанд дар ободонии маҳалли зист ва дасти кӯмак ба ниёзмандон истиқбол карданд. бо иштироки намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар деҳаи 1 майи ҷамоати Норин маркази савдо ва хизматрасонӣ ба истифода дода шуд. ифтитоҳи маркази савдо ва хизматрасонӣ барои бо ҷойи кор таъмин шудани 3 нафар сокини маҳаллӣ замина гузошт. соҳибкор нақша дорад ки ояндаи наздик дар ошёнаи дуюми иншоот сехи дӯзандагӣ таъсис дода шумораи кормандонро ба зиёда аз 10 нафар баробар намояд. сехи дӯзандагӣ тибқи нақша бо 8 мошинаи дарздӯзӣ ва дигар лавозимоти зарурӣ таъмин шуда дар он либосҳои занона ва кӯдакона омода карда мешавад. наврӯз ки фарорасии он худ рамзи шодиву нишод аст, ба қалбу рӯҳи сокинони деҳаи зафар низ дар ҷамоати Норин болидагии дигар бахшед, чун дар ин рӯз барои ҷавонон майдончаи бозии футбол сохта ба истифода дода шуд. майдонча дар идомаи ташаббусҳои созандаи ҳукумати мамлакат бо саҳми гурӯҳи ҷавонони ватандӯст бунёд гардид. дар шафати майдонча занону бонувони пурҳунар дастурхони идона ороста маҳсули ранҷи худро ба маъраз гузоштанд. маҳсулоти ба намоиш гузошта шуда воқеан ҳам ҳунармандии сокинон, хусусан бонувони деҳаи зафари ноҳияи Ёвонро собит мекард. ҷашни фархундаи наврӯз дар маркази ноҳияи Ёвон бо баргузории чорабинии бо шукӯҳи фарҳангӣ доир гардид. иброз шуд ки талошу тадбирҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мақоми ҷаҳонӣ гирифтани наврӯзро дар пай гузошта, имрӯз ҳама халқиятҳои дунё дар рӯзи истиқболи наврӯз ҳамдигарро бо ибораи Наврӯз муборак
تهنیت میگویند. این نکته تصدیق میکند که ملت تاجیک در تمام تاریخ خود نقش پهن کننده تمدن را بازیده است. این لحظه ها به افتخار تجلیل سزاوار از جشن فرخنده نوروز دستاورد و موفقیت های ساکنان ناحیه یابان توسط گذشت کاروان نوروزی معرفی کرده شد. برنامه فرهنگی که در سطح بلند گذرانیده شد به جشن نوروز شکوه و به قلب و روح اشتراکچیان حضور و حلاوت دیگر بخشید. به وصفی تو غزل خوانم، ما کی بر حسن وطن عاشقی شیدا هستیم، بلبلی گویا هستیم، اندر این باغ و چمن بلبلی گویا هستیم، بلبلی گویا هستیم. идомаи ахбор. дар ноҳияи мир саид алӣ ҳамадонӣ кишоварзон кишту кори баҳориро вусъат бахшида истоданд. ин навбат раванди кишти пунбадона дар ноҳия оғоз ёфта бо маром ҷараён дорад. хоҷагидорон бо тавсияи мутахассисони соҳа кишти пунбадонаро бо усули нави зери плёнка ки дар ноҳия бори нахуст таҷриба мешавад бароҳ мондаанд. тафсилоти бештар дар гузориши Олим Носирзода. кишоварзони ноҳияи мир саид алӣ ҳамадонӣ бо мақсади саривақт иҷрои нақшаи дурнамо кишти пунбадонаро оғоз намуданд. дар ибтидои марҳилаи кишт дар якҷоягӣ бо иштироки мутахассисон ва хоҷагидорони ноҳия семинар машварати тавсиявӣ ташкил гардид. зимнан аз ҷониби мутахассисон вобаста ба истифодаи самараноки имкониятҳои мавҷуда, интихоби дурусти тухмиҳои хушсифат, дар амал ҷорӣ намудани усулҳои муосиру манфиатнок барои таъмини фаровонҳосилӣ, риояи ҳатмиву саривақтии қоидаҳои агротехникаи кишту парвариш тавсияҳои судманд пешниҳод карда шуд. таъкид гардид ки ноил гаштан ба натиҷаҳои дилхоҳи меҳнатӣ ва ба ин васила саҳм гузоштан дар рушди истеҳсоли пахта ҳамчун ашёи хоми ватанӣ ва дигар навъи маҳсулоти кишоварзӣ ки ҳадафи асосӣ дониста мешавад, аз муҳимтарин омилҳои баландбардоштани сатҳи иқтисодиёт ва некӯаҳволии мардум маҳсуб меёбад. мутахассисон самаранокии истифодаи усули кишти пунбадонаи зери плёнкаро ба хоҷагидорон тавсия дода, бартарияти онро бо нишондодҳои беҳтар аз таҷрибаи солҳои гузашта tasdiq намуданд. Пас аз ҷараёни семинар машвара тавсияҳои пешниҳодшуда дар амал татбиқ карда шуд. кишти пунбадонаи зери плёнка ҳамчун усули наву манфиатбахш дар ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ бори нахуст таҷриба карда мешавад. нахуст марҳилаи оғози кишти пунбадонаи зери плёнка дар хоҷагии деҳқонии Комил 2016 дар масоҳати 7 гектар замини корам ба роҳ монда шуд. дар хоҷагии деҳқонии Ғундиён низ ин усул дар майдони 5 гектар амалӣ гардид. тибқи маълумот дар ноҳия барои соли ҷорӣ нақшаи дурнамои кишти пунбадона дар масоҳати 6000 гектар пешбинӣ шудааст. кишоварзон бо истифода аз боду ҳавои мусоиди баҳорӣ бо ҷалби техникаву механизмҳои зарурии соҳавӣ баҳри иҷрои саривақтии ҳадафҳо дар саҳро машғули меҳнат ҳастанд. барои дастрасии тухмиҳои хушсифату ба иқлим мусоид кишоварзони ноҳия бо корхонаи тухмипарварии ҷунтай хатлон синсилуи ноҳияи дӯстӣ ва дигар корхонаҳои ватанӣ ҳамкориҳои муштарак доранд. хоҷагидорон бо назардошти бартарияти ҳосилнокии кишти пунбадонаи зери плёнка ҳадаф гузоштанд ки дар натиҷаи фаъолияти пурсамари меҳнатӣ истеҳсоли ашёи хоми пахтаро дар қиёс ба солҳои қаблӣ афзун намоянд. Олим Носирзода, Хуршеди Нодирхон, ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ, Ахбор. дар ноҳияи Рашт аксияи тоҷикона мепӯшем баргузор гардид ки дар ин чорабинии фарҳангии фароғатӣ садҳо нафар занону духтарон ширкат доштанд. ин тадбир бо ибтикори кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон рӯи даст гирифта шуда давоми чанд сол боз ба ҳукми анъана даромадааст. гузориши Дигули Маҳмуд аз ноҳияи Рашт. бо мақсади арзгузорӣ ба анъанаҳои миллӣ, эҳсоси ватандӯстӣ ва худшиносии миллӣ, инчунин баландбардоштани ҳисси зебопарастии занону духтарон ва тарғиби либосҳои миллӣ бо иқдоми Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Рашт дар боғи фарҳангию фароғатӣ аксияи таблиғотию ташвиқотии тоҷикона мепӯшем баргузор гардид ки дар ин чорабинӣ садҳо нафар занону бонувон аз ҷамоатҳои шаҳраку деҳот, донишкадаи омӯзгорӣ ва дигар муассисаҳои таҳсисоти миёна ширкат доштанд. бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои роҳбарияти олии мамлакат аз ҷониби сохторҳои марбута ҳамасола чун баҳор рамзи зебоӣ ва шукуфоист, иқдоми тоҷикона мепӯшем дар тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ, мақомоти маҳаллӣ ва вазорату идораҳо ба роҳ монда мешавад ки ҳадаф аз баргузории ин маъракаи мазкур тарғиби либоси миллӣ мебошад. зеро вақте ки сухан аз сару либоси миллӣ меравад, ҳатман симои зан модари тоҷик бо либоси хосаи зебо ки
дар ҳар давру замон поздори урфу одат ва анъанаҳои муқаддаси халқу миллат мебошад, пеши назар меояд. либоси миллӣ низ як рукни фарҳанги миллат ба шумор рафта, ёдгоре аз гузаштагон аст, ки дар тӯли қарнҳо муҳимияту маҳбубияти худро гум накардааст. истиқлоли давлатӣ ки дар баробари дигар бахшҳо ба соҳаи фарҳанг таъсири амиқ гузоштааст, бо шинохти мардуми тамаддунофари тоҷик дар арсаи ҷаҳонӣ мусоидат намуд. маҳз бо шарофати истиқлоли давлатӣ ва дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон анъанаҳои миллии аҷдодӣ ва фарҳангии боюғании халқи тоҷик дар баробари дигар арзишҳои миллӣ аз нав эҳё гардиданд. вақте ки зан модари тоҷик дар ин фасли зебои баҳор куртаи атласу адрас ба чакканбабар мекунанд, ба зебоии баҳор боз як ҳусни дигар зам менамоянд. аз ин рӯ бояд занони тоҷик ҳамеша мисли баҳор зебо бошанд ва доимо анъанаҳои неки миллатро поз дошта дар тарғиби расму оинҳои миллӣ талош намоянд. идигули маҳмуд, додарҷони мирзозода, барои барномаи ахбор аз ноҳияи рашт. тамошобинони азизу арҷуманд, ин буд барномаи иттилооти ахбор. хайр саломат бошед.